салом дӯстони азиз, агар шунидани ин садокитоб дар YouTube барои шумо душвор бошад, шумо метавонед дар телеграм-канали ман ба шакли садоӣ ин садокитобро шунавед. достонҳои шоҳнома. садокитоби севум. ифшои рози Рудоба. зани кобулии чарбзабоне дар миёни зол ва Рудоба миёнарав буд. аз вай ба ин ва аз ин ба вай паём мебурд. зол ӯро ба наздаш талабид. занак чеҳраи хандону шукуфони золро дида ҳайрон шуд. аз он пеш ӯро ҳаргиз чунин шоду хуррам надида буд. зол ба вай паёме аз падараш расидаро гуфта фармуд ки назди Рудоба равад ва ин хабари хушро ба ӯ расонад. зан гӯё болу пар бароварду ба кохи Рудоба парид. муждае ки вай овард, яъне ризояти сом ба издивоҷи писараш бо духтари шоҳи Кобул, Рудобаро ниҳоят шод кард. ӯ муждарасонро дар курсии зарандуд нишонда аз сараш дирам пошид ва як даст сару либос, як сарбанди зардӯзии мунаққаш, як ҷуфт ангуштарини гаронбаҳо бахшида ӯро боз бо паёму дуруд назди зол фиристод. зан аз пеши Рудоба баромада равон шуда буд ки ногоҳ чашмонаш ба модари ӯ ғалтид. синдух дар айвони кох истода ба вай нигоҳ мекард. ӯ занакро аз роҳ боз дошт ва итоб карда пурсид: ту кистӣ? зан аз саросемагӣ забонаш лол гашт. ҳар чӣ пурсам ҷавоби рост бидеҳ, амр кард синдухт. каҷӣ макун. ҳар замон аз ин ҷо мегузарӣ, ба ман нигоҳ намекунӣ, ба ҳуҷраи Рудоба мешитобӣ. кистӣ ту? чӣ кораӣ? камон ҳастӣ ё тир? занак аз тарс ранги рӯяш ба ранги қаҳрабо гашт. назди шоҳбону замин бӯсиду гуфт: ман ба хонаҳои меҳтарон барои фурӯш ҳар гуна матои нафис ва дуру гавҳар мебарам ва аз ҳамин роҳ ризқу рӯзӣ меёбам. Рудоба аз ман пероя хоста буд. барояш афсари зарнигор ва як ҳалқаи гавҳар оварда будам. он афсару ҳалқаро ба ман нишон деҳ, талаб кард синдухт. ба Рудоба фурӯхтам, гуфт зан. ӯ фармуд ки боз перояҳои дигар биёрам. ба чанд фурӯхтӣ? пули гирифтаатро ба ман бинамой, исрор кард шоҳбону. пулашро Рудоба фардо додани буд, ҷавоб дод зан. синдухт ба ӯ бовар накард. бо тундӣ омада бағалу остинҳои занакро кофтуков кард. буғчаашро кушода сару либос ва зеварҳои аз Рудоба гирифтаашро дид ва барошуфт. занакро аз мӯяш кашида ба замин ғалтонда бо мушту лагат кӯфт ва баста монд. сипас ба кох даромада дари хонаашро баст ва ғарқи хаёлу гумонҳои андӯҳнок шуда нишаст. бо тарсу бим меандешид ки мабодо ин занак далла бошаду Рудобаро ба роҳи беномусӣ кашида бошад. ба духтараш кас фиристод. Рудоба омада модарашро гирён дид. синдухт бо аламу андӯҳ ба ӯ гуфт: ҷони модар, чаро ту роҳеро ихтиёр кардӣ ки дар вай чоҳ аст? аз ман чӣ розӣ ниҳон дорӣ? ту он сарбанду ангуштаринро ба кадом мард ҳадя фиристодӣ? ҳамаро ба модарат рост бигӯ. Рудоба аз шарм барҷо монда сар ба зер афканду ба пошнаи пояш чашм дӯхт. дар ҳоле ки оби дида ба рӯяш мешорид, иқрор кард: модари меҳрубонам, ишқ ҷони маро мешикофад. эй кош ту маро намезоидӣ. золи зар дар Кобул монд ва ишқаш маро бар оташ нишонд. ҷаҳон бар дилам танг шуд. ман ошкору пинҳон мегирям. бевай зиндагӣ намехоҳам. назди ман ҷаҳон ба як тори мӯи ӯ намеарзад. бидон ки ӯ ба кохам омад ва бо ман нишаст. дасти якдигарро гирифта аҳду паймон кардем, аммо байни мо дидор буду бас. дигар чизе набуд. зол назди падараш пайк фиристода буд. пайк ризояти сомро овардааст. ин зан ба ман аз зол ҳамин паёмро расонд. ман сару либос ва перояро ба вай муждагонӣ додам. синдухт моту мабҳут гашт. ҳаросон шуд. он чӣ аз духтараш шунид, тамоман ғайри чашмдошти ӯ буд. вале бо ин ҳама шоҳбону дар таҳти дилаш аз хостгории зол ба духтари ӯ хурсанд буд. ба шавҳари Рудоба аз шоҳзодаи Зобул, аз писари соми ҷаҳонпаҳлавон муносибтар кист? лекин синдухт ҳамон дам шаҳншоҳ Манучеҳро ба ёд овард. шаҳншоҳ душмани авлоди Заҳок аст
вай албатта ба издивоҷи зол ба Рудоба иҷозат нахоҳад дод ва балки ғазаб хоҳад кард. ба Рудоба гуфт: ин кор ҳазл нест. Зол албатта бузург ва номдор аст. як айби ӯро ки сафедии мӯяш бошад, 100 ҳунару фазилаташ мепӯшонад. аммо ай ҷони модар, аз хашми шаҳншоҳ андеша кун. вай Кобулро ба хок яксон хоҳад кард. вай намехоҳад ки аз авлоди мо касе замони савори зин шаваду тоҷ бар сар неҳад. ту хоҳу нохоҳ бояд аз зол даргузарӣ ва ӯро фаромӯш кунӣ. модар инро мегуфту, аммо ҳис мекард ки гуфтораш ба Рудоба ҳеҷ дар намегирад. Синдухт занаки миёнаравро раҳо кард ва узр овард, ки нашинохташ. ӯро меҳрубонӣ кард, аммо таъқид намуд ки ин розро дар ҳамин ҷо гӯронаду дар ин бора пеши каседаҳон накушояд. Синдухт парешонхотир ва ғамгин буд. шаб Меҳроб аз қароргоҳи зобулиҳо, ки дар он ҷо аз золи зар лутфу меҳрубонии зиёд дид, шоду хуррам баргашта занашро дар бистар валекин бедор ёфт. ӯро дилошуфтаву ғамгин дида пурсид: чӣ хабар? гулбарги рӯят аз чӣ пажмурдааст? Синдухт оҳи ҳазине кашиду чунин суханҳо бар забон ронд: дарахте ки шинондему ба ранҷ парваридемаш, заҳр бор овард. чун ба хуршед сар кашиду соядор шуд, сари парвардаашро дар хок кард. ин аст фарҷоми кори мо. во аҷабо! ҳайрон шуд Меҳроб. чӣ шуд? чаро чунин мегӯӣ? гардиши фалак на ба муроди мост. писари Сом ба Рудоба дом ниҳода дилашро бурдааст. чӣ? Меҳроб ларз аз ҷояш ҷаста ба ханҷараш даст бурда ва бонг зад: Рудобаро мекушам! Синдухт бархоста дастҳояшро бар камари ӯ ҳалқа кард ва ба зори даромад: эй сарафроз, сухани ман тамом нашудааст. нахуст бишнав, сипас ҳар чӣ хоҳӣ бикун. Меҳроб занашро тела дод, аз худ дур кард ва чун пили маст хурӯшида гуфт: духтар чун зоида шуд, мебоист дарҳол сарашро мебуридам, чунон ки бобоям ва падарам ҳамин тавр мекарданд. лекин ман ба равиши онҳо нарафтам ва духтаратро накуштам. акнун дидӣ ки ӯ ба сарам чӣ овард? ҷони худам акнун дар хатар аст. чаро ту маро аз куштани ӯ боз медорӣ? Сом Кобулро оташ мезанад, кишварро харобазор мегардонад, дар ин сарзамин як ваҷаб ҷои кишту дарав боқӣ намегузорад. эй паҳлавон, гуфт Синдухт, ту аз Сом натарс. вай аз кори золу Рудоба хабар дорад ва ба издивоҷи онҳо раъй додааст. дурӯғ мегӯӣ! оё ақл бовар мекунад ки бод фармонбари хок шавад? агар бовар кунад, ман ҳам ба гуфтаи ту бовар мекунам. аммо агар ба фармони худовандӣ ин кори ношуданӣ шуда монаду дили ман биёсояд, барои мо беҳтар аз зол домоде нест. хешии Сомро кӣ намехоҳад? аз аҳвоз то Қандаҳор биҷӯӣ, чунин домоди номварро намеёбӣ. эй шавҳари сарафрозам, ман ба ту рост гуфтам. ман ҳам аввал дар тарсу ҳарос афтодам. ту дидӣ ки ношоду бимнок хуфта будам. лекин агар нек бисанҷем, ин кор чандон ношуданӣ ҳам нест. Сом розӣ шуда бошад ҳам чӣ аҷаб? охир Фаридун ба хешии шоҳи Яман шод шуда буд. бод аз хок фармон намебарад ва оташ ҳам ҷуфти об нест, аммо замин аз пайвастани инҳо тоб гирад ва боровар шавад. Меҳроб суханони Синдухтро бо хотири парешон гӯш кард ва сипас боз беқарор шуда фармон дод: бархез, Рудобаро ба назди ман биёр. Синдухт тарсид ки ӯ дар ин ҳолат метавонад Рудобаро зада тикка тикка кунад. талаб кард: нахуст яке паймон бикун, ки духтарамро ба ман тандуруст месупорӣ. Меҳроб паймон кард. савганд бихӯр, гуфт Синдухт. Меҳроб ноилоҷ савганд хӯрд ки ба як тори мӯи Рудоба осеб намерасад. он гоҳ Синдухт рафт ва парешонии хотирашро пинҳон карда бо лаби пурханда назди духтараш даромад. ҷони модар, чанги падаратро аз ту кӯтоҳ кардам. зуд пероя аз сару тани худ биафкан ва пеши падар бираву зор зор гириста бахшоиш бихоҳ. чаро пероя афканам? эътироз кард духтар. ман арӯси зол ҳастам. ӯ маро ҷуфти ҷон аст. чаро ман инро аз падарам пинҳон кунам? Рудоба бо зевари лалу ёқути зард чун хуршеди тобон назди падараш ҳозир шуд. Меҳроб паризоде ё ҳури биҳиштиро ки шунида буду лекин надида буд, дар пеши назар медид ва дар дилаш ба духтари худ мефахрид. эй бехират! чин аз ҷабин оварда
خطاب کرد ӯ: оё парӣ метавонад ҷуфти аҳриман бошад? агар моргири дашти қаҳтон яке муғ шавад, ӯро бояд кушт. бо шунидани ин гуфтори падар, ки ба киноя золи зарро аҳриман ва моргир номид, дили Рудоба пурхун ва рӯяш ба ранги гули шанбалид гашт. мижгони сиёҳашро фурӯ хобонида хомӯш истод. меҳроб хашмгину оташин боз чанде ба ӯ шӯрид. итоб кард, танбеҳ дод. чун духтараш овозе набаровард, ночор лаб фурӯ баст. Рудоба бо дили шикаста ба дар рафт. ғазаби Манучеҳр. хабари ошиқу маъшуқии писари Сом ва духтари Меҳроб ба дарбори Манучеҳр ҳам расид. шоҳаншоҳ масъаларо бо мубадон ба миён гузошт. ин кор, гуфт ӯ, ба рӯзгори мо тирагӣ хоҳад овард. ман бо тадбир ва бо ҷанг Эронро аз чанголи палангон раҳонидам. Фаридун ҷаҳонро аз офати Заҳҳок наҷот дод. Меҳроби Кобулӣ аз тухми Заҳҳок аст. набояд гузошт ки аз пушти Зол ва Рудобаи Заҳҳокнажод фарзанде падид ояду сипас он сарафканда сарафрозӣ биҷӯяд. фарзанди онҳо аз як сӯ на аз гавҳари мо хоҳад буд. тарьёк ҳамтои заҳр аст. агар фарзанди онҳо ба модараш равад, дар талаби тоҷу тахт Эронро дар ошӯбу ранҷ хоҳад андохт. пас чора чист? андешаи шумо дар ин бора чӣ гуна аст? эй шаҳриёр, ту хирадмандӣ, аз мо донотарӣ, худ медонӣ. посух доданд мубадон. Манучеҳр писараш Нӯзарро талабид ва фармуд: ба Мозандарон назди Сом бирав ва бипурс, ҷангро тамом кардааст ё на. бигӯяш ки дар бозгашт ба Зобулистон аз наздики мо гузараду ба боргоҳ ояд. Нӯзар аз боргоҳи падар баромада фавран ба роҳ афтод. дар Мозандарон Сом бо ҳамаи паҳлавононаш баромада шоҳзодаро пешвоз гирифт. Нӯзар ба ӯ фармони Манучеҳрро расонд. Сом гуфт: фармон мебарам, аз дидори шоҳаншоҳам ромиши ҷон мекунам. Нӯзар бо ҳамроҳонаш он рӯз ва шаб меҳмони Сом шуданд. Сом ва меҳтарони дигар ба ёди Манучеҳру саломатии Нӯзар шароб нӯшиданд. дар бомдод Сом бо лашкараш сӯи Эроншаҳр ба роҳ афтод. дар Эрон фотеҳи Мозандаронро сипоҳиёни шоҳаншоҳ бо хурӯши карнаю сурнаю дуҳул бо камоли тантана истиқбол карданд. Манучеҳр дар боргоҳаш ӯро паҳлӯи худ бар тахт нишонда сари суҳбату пурсупосро боз кард. Сом аз ҷанги Мозандарон, аз зафар ёфтанаш бар девҳо, аз набарди худаш бо солори сипоҳи девҳо Каркӯй нақлҳо кард. сипас Манучеҳр ба ӯ чунин гуфт: аз паҳлавонони ман ба худ ҳамроҳ бигиру бирав ба Кобулистон. Меҳроби Заҳҳокнажодро бикуш, кохаш ва пойтахташ Кобулро оташ бизан. ҳамаи авлоди Меҳроб ва дигар хешу таборашро сар бибур. дили Сом ба изтироб афтод. вай писараш Золро, ишқи ӯ ва номаи ӯро, ба издивоҷаш ба Рудоба раъй додани худро ба ёд овард. аз ин фармони шоҳаншоҳ чун шери захмхӯрда тапидану хурӯшидани Золро ба пеши назар овард. фармони Манучеҳр бераҳмона ва хунхорона буд. дили Сом амр мекард: эътироз кун, баҳона ҷӯй, рад кун. аммо ақлаш мегуфт: суд надорад. шаҳншоҳ ин дам бар сари хашму ситез аст. агар баҳона ҷӯӣ, туро аз миён мебардораду ба Кобулистон каси дигарро мефиристад. ҷаҳонпаҳлавон ноилоҷ ошӯби дилашро пинҳон карда тахти шаҳншоҳро бӯсид ва ба мӯҳри ангуштаринаш рӯй молиду гуфт: фармон мебарам. ҳам ба зудӣ роҳи Зобулистонро пеш гирифт. мулоқоти Сом бо Зол. хабари фармони шоҳаншоҳ ба Меҳроб ва Зол расид. Меҳроб, Рудоба, Синдухт ба даҳшат афтоданд. аз ҷони худ навмед гаштанд. золи зар бархурӯшиду: агарчи аждаҳои оташфишон ба сӯзондани Кобул биёяд, нахуст бояд сари маро бибурад, гуфта фавран ба роҳи Зобул баромад. ҷигар пурхун, дил пурандеша, сар ба табу тоб, вай шитобон асп меронд. Сом ки он вақт ба пойтахти худ Зобул расида буд, чун аз омадани писараш огоҳӣ ёфт, дар сари сипоҳи савор ва пилони ороста бо байрақҳои фаридунии сурху зарду бунафш ва бо дуҳулу карнайҳо
ба пешвозаш баромад. золи зар ба он ҳама тантанаю ҳаёҳӯ нанигарист. бо падараш сард вохӯрдӣ кард. чун ҳамроҳ равон шуданд, то зобул чини абрувонаш ҳамвор нашуд. дар боргоҳ ӯ ба падараш гуфт: ту шоҳи додгарӣ. сарсабзии замину ободии кишвар аз додгарии туст. фақат ман, писарат, аз доди ту бебаҳраам. чун зода шудам, маро ба кӯҳ афкандӣ. модарамро ба мотамам нишондӣ. акнун ки ба мардӣ расидааму чун Меҳроби Кобулӣ дӯсти шоистае пайдо кардаам ва бо фармони худат дар Кобул нишастаам, ба ман аз мозандарон ҳаминро ҳадя овардӣ, ки бихоҳӣ биравӣ Кобулу кохи маро хароб кунӣ. оё доди ту бар ман ҳамин аст? гуфта будӣ ки маро ҳаргиз намеозорӣ ва ҳамаи майлу хоҳишамро ба ҷо меорӣ. куҷост он паймони ту? инак ман дар пешат истодаам. маро метавонӣ бо арра ду ним кунӣ, лекин ба Кобул даст нарасон. ҳар чӣ хоҳӣ бикун, лекин агар ба Кобул осебе расад, он осеб ба ман мерасад. падар суханони писарро мешуниду сари сафедаш то рафт хамтар мешуд. ба худ мегуфт ки ҳақ 100% бо зол аст. аммо бо фармони манучеҳр чӣ бояд кард? агар аз фармон сар бипечад, шаҳншоҳ аз вай ғазаб карда, ба ҷояш сипаҳсолори дигареро хоҳад фиристод ва он сипаҳсолор бо ҳамроҳии Меҳробу хешонаш ӯро ҳам аз миён хоҳад бардошт ва шояд Зобулро ҳам ба оташ хоҳад супурд. манучеҳр якрав ва бераҳм, ғазабаш мудҳиш аст. ё фарзанд, ё шаҳншоҳ. сом дар умраш ҳаргиз ба чунин ҳоли танг наяфтода буд. дар ин дам вай маргро орзу кард. ба дилаш надомат кард ки эй кош дар ҷанги мозандарон ҳалок мешудам. пас аз хомӯшии дуру дароз ба зол гуфт: ҳақ бо туст. он чӣ бо ту кардам бедод буд. аммо ту тез машав. ба ман фурсат бидеҳ, то чораи ин корро биандешам. шояд чорае пайдо кунам. хашм гирифтани Меҳроб ба Синдухт. Меҳроб ҳаросону ошуфтаҳол ҳамаи хашмеро ки ба Рудоба дошт ба сари Синдухт рехт. ханҷар бараҳ накарда ба сари вай хурӯшида гуфт: акнун ки шаҳншоҳ бар ман ғазаб кард, чора ин аст ки туро бо духтари нопокат бикушам. ба ин шояд ки хашму кини шаҳншоҳ фурӯ нишинад, вагарна дар Кобул кист ки дилу гурдаи бо сом ҷангидан дошта бошад. Синдухти ҳушманд ва бо тадбир гуфт: нахуст сухани маро бишнав, сипас ҳар чӣ хоҳӣ бикун. Меҳроб ба курсӣ нишаст ва фармуд: бигӯ. Синдухт ба курсии дигар нишасту гуфт: агар молу сарвати ту барои тан аст, барои саломатият онро бубахш. шаб обистан аст. бубин ки фардо чӣ мезояд. ҳар шаберо саҳаре аст. аз пайи шаб рӯз меояд, равшану дурахшон чун лаъли бадахшон. ту масъалҳои бостониро пеши ман наёр. сухани занашро бурида бонг зад Меҳроб. он чӣ медонӣ бигӯ ва ба халосии ҷонат бикуш, ё ки ҷомаи хун бар танат бипӯш. маро бо ҳадияҳои гаронбаҳо назди сом бифрист, гуфт Синдухт. аз ман ранҷ, аз ту ганҷ. ман ҳадияро ба ӯ месупорам ва он чӣ мебоист гуфтан мегӯям. агар раъйи ӯро гардонда тавонам, ту ниёзманди хуни ман ва духтарат нахоҳӣ буд. Меҳроб чанде ба андеша рафт ва розӣ шуд. инак калиди ганҷ, гуфт ва калидро ба Синдухт дароз кард. тахту тоҷ, зар, дуру гавҳар, аспони тозӣ, канизони хубрӯйро бигиру бирав. шояд ки Кобул аз оташ амон ёбад ва толеи тирагаштаи мо боз барафрӯзад. Синдухт ба тараддуди рафтан афтод, аммо ба ҷиҳати Рудоба хавотир мекашид. мабод ки дар набудани ӯ Меҳроб духтарашро озор диҳад. Меҳроб: ман ғами худамро намехӯрам, ғами духтарамро мехӯрам. як паймони сахт бикун ки то ман дар пайи чорасозӣ бошам, ту ба Рудоба ҳеҷ озоре намерасонӣ. Меҳроб паймон кард. Синдухт халтаҳои динор, мушку анбару кофур, аспони тозӣ ва порсӣ, ғуломону канизон, уштурони моддаи сурхмӯй, тоҷу тахти зарини мурассаъ ва гавҳару фирӯзаро гирифта ба роҳ афтод. чун ба зол расид, ки буданаш ва номашро маълум накарда, ба дарбонҳои даргоҳи сом гуфт, ки ба ҷаҳонпаҳлавон хабар диҳанд: ин фиристодаи Кобулшоҳ омадааст. Синдухт чун бор ёфт, пеши сом замин бӯсид ва паёму дуруди Кобулшоҳро ба ӯ ва бузургони даргоҳаш расонд ва корвони худро, ки аз дари боргоҳ то ба 2 мил тӯл кашида буд, ба сарой дароварда ҳадияҳоро пешкаш кард.
сом он ҳама молу сарватро дида дар ҳайрат монд ва андешид ки ин миқдор ҳадияро ба зане фиристодан ба чӣ маънӣ бошад. қабул кунам ё на? қабул карданам чунин маънӣ хоҳад дошт ки аз куштани қобулшоҳиён ва сӯзондани шаҳрашон даст мекашам. аммо агар қабул накунам, ягона фарзандамро душмани худ мегардонам. чӣ бояд кард? пас ба чунин қарор омад ки ҳадияи меҳробро на барои худаш, балки барои зол ва ба номи Рудоба қабул намояд. ба хизматгаронаш фармуд: инҳоро ба хазинадори зол супоред. хазинадор ҳамаро ба номи Рудоба нависад ва нигоҳ дорад. синдухт қабул ёфтани ҳадияро рафъи бадӣ ва омади некӣ дониста, дилаш шод ва забонаш гӯё гашт. вақте ки сом хонаро аз бегона холӣ карда бо синдухт ба гуфтугӯ нишаст, синдухт суханро аз ситоиши ӯ сар кард: ҷаҳонпаҳлавоно, панди ту пирро ҷавон мекунад. бузургон аз ту хирад меомӯзанд. дари бадиҳо бо меҳри ту баста мешавад ва гурзат роҳи эзидӣ боз мекунад. гунаҳгор агар буд, меҳроб буд. лекин мардумони Кобул чӣ гуноҳ доранд, ки ту ба рехтани хуни онҳо ва сӯзондани шаҳрашон камар бастаӣ? бегуноҳонро мекушӣ. магар аз оне ки хуршеду ноҳид ва зӯру ҳуш офарид наметарсӣ? сом гуфт: ба ман бигӯ ва ҳар чӣ пурсам ҷавоби рост бидеҳ. ту ба меҳроб кӣ мешавӣ? зол духтари ӯро дар куҷо ва чӣ тавр дид? оё духтараш ба ҳусну ҷамол ва фарҳангу ҳуш лоиқи зол аст? хуб, гуфт синдухт. аммо ту нахуст қавл бидеҳ ки ба ҷони ман ва ба ҷони онҳое ки бар ман азизанд осебе намерасонӣ. ман кохи обод дорам, ганҷ дорам, хешони номвар дорам. ҳар гоҳ ки аз ҷони худам ва хешонам эмин шудам, ҳар чӣ хоҳӣ бипурс, посух медиҳам ва инчунин мекӯшам ки калиди ганҷинаи ниҳонии Кобул ба дасти ту бирасад. сом қавл дод. он гоҳ синдухт бархоста ба ӯ таъзим карду гуфт: эй номвар, бидон ки ман хеши Заҳок, зани меҳроб ва модари Рудобаам. сом дар ҳайрат монд. чашмонашро калонтар кушода ба гӯянда нигоҳ кард. ҳаргиз гумон намекард ки худи шоҳбонуи Кобул ба назди вай меояд. занро аз ягон хонаводаи давлатманди Кобул ва яке аз ходимаҳои дарбори меҳроб пиндошта буд. синдухт суханашро идома дод: ман назди ту омадам то нияту мақсадатро бидонам. дар Кобул душмани ту кист? агар мо гунаҳгор ва бадгавҳарему лоиқи шаҳриёрӣ нестем, инак дар пешат истодам. маро бастанӣ бошӣ бубанд, куштанӣ бошӣ бикуш. аммо ба ҷони кобулиҳои бегуноҳ ситамраво мадор, ки назди Худованд гуноҳи азим мекунӣ ва равони худро тира мегардонӣ. сом дид ва донист ки шоҳбонуи Кобул ин ҷавонзани сарвқади гуландоми товусхиром далер ва хирадманд ҳам ҳаст. ӯ мот шуд. ҳис кард ки акнун ба ҳеҷ ваҷҳ ба Кобул лашкар ва ба Кобулшоҳиён теғ кашида наметавонад. дудилагии ӯ бартараф шуд. ба синдухт гуфт: ман ба қавли худ устуворам, аз ҷон мегузарам, валекин қавли худро намешиканам. ту ва хешу таборат дар Кобул шодондилу тандуруст бимонед. агар зол духтари туро ба арӯсӣ хоста бошад, ман ба ин розиям. шумоён агарчи зоту насабатон дигар аст, лекин дар хури шаҳриёрӣ ҳастед. модоме ки кирдигор ба шумо подшоҳӣ додааст, бо кирдигор ҷанг нест. ман лобаю зории туро шунидам, акнун дар пайи кори ту мекӯшам. синдухт гӯё кӯҳе аз дӯшаш афканда шуд ва дилаш пур аз шодию сурур гашт. ба сом чунин гуфт: эй кош ҷаҳонпаҳлавон сари самандашро сӯи кохи мо метофт ва меҳмони мо мешуд. сари ин канизаш ба осмон мерасид. агар ман чун ту шоҳеро ба Кобул барам, кобулиҳо ҷони худро нисори ту хоҳанд кард. ӯ лаби сомро дар табассум дида ба дилаш гуфт: сипоси бешумору қиёс ба Яздони пок, ки акнун бехи кина аз дили ин номвар канда шуд. сом ҳангоми бозгашти синдухт ба ӯ ва ҳам барои меҳробу Рудоба муносиби ҳар кадомаш сарупои шоҳона ва дигар ҳадияҳои гаронбаҳо дода ӯро ба Кобул гусел кард. сипас вай нависандаро пеш хонда ба номи манучер нома нависонд. сом имло мекард, нависанда менавишт. дар нома чунон ки расм буд, аввал ба Худо ҳамду сано хонд, сониян шаҳншоҳро ситуд, ситоиш кард, мадҳ кард ва баъд чунин суханҳо ронд: шаҳриёро, 120 сол аст ки ман бандавор дар хизматам. бар сарам гарди кофурии пиронсолӣ нишастааст. ҳамчун ман паҳлавони инонпечӣ
гурдафканро замона ба ёд надошт. ҳар гоҳ ман ба гурзи гарон даст мебурдам, заҳраи гурдони мозандарон об мешуд. агар ман намебудам, аждаҳои кашафрӯд баромадаро кӣ мекушт? дар болои он аждаҳо аз шаҳрҳо ҷой мешуданд ва паҳнояш аз кӯҳ то кӯҳ мерасид. дили ҷаҳоне аз вай ҳаросон, паррандаю чаранда дар ваҳми ҷон буданд. аз тафти дамаш пари каргас дар ҳаво месӯхт. наҳанги дижамро аз об ва уқоби паронро аз осмон ба чангаш мегирифт. чӣ бисёр мардумон ва чорпоёнро ба комаш кашид. ман будам ки миён баста бар саманди пилпайкар нишастам ва бо гурзу камону сипар ба ҷангаш рафтам. маро дида ба хашм омаду ғӯрид. забонаш чун дарахти сиёҳи ба дашт ёзида буд. аз даҳонаш дуди сиёҳ фаввора мезад. аз ғӯришаш замин меларзид. тири хаданги алмоспайконро дар камон ниҳода ба даҳонаш парондаму забонашро аз як сӯ ба комаш дӯхтам. бо тири дуввум сӯи дигари забонашро низ ба комаш дӯхтам. тири сеюмро ба ҳалқумаш зада будам ки хун аз ҷигараш ҷӯшида баромад. аспи пилтангро барангехта гурзи говсарро бар сараш чунон кӯфтам ки гӯё кӯҳи бар вай фуруд омаду мағзи сараш рехт ва заҳраш чун наҳр равон гардид. дар рӯди кашаф зардоб ҷорӣ шуд. аз издиҳоми марду занҳо ки кӯҳсорон пур аз онҳо буду ҷанги маро бо аждаҳо назора мекарданд, хурӯше бархост. ҳама ба ман офарин мехонданд. чун аз ҷанг фориғ шудам, ҷавшан бар танам тика тика ва бар густувони аспам пора пора шуда фурӯ рехта буданд. аз заҳри аждаҳо чанд гоҳе дард мекашидам. аз диловариҳои дигарам чӣ гӯям, ки шаҳриёр худ медонад. ҳар ҷо ки аспам по ниҳад, дили наррашерон дарид ва ҳар ҷо ки теғ кашидам, сари душманон бар хок рехт. солиёни дароз бистарам зини асп буд ва оромгоҳам майдони ҷанг. дар набарду размҳо ёди хонаю ҷо ва хешу ақрабо накардам. пайваста ҷӯёи амонии кишвар ва осудагии мардумон, пирӯзӣ ва шодмонии шаҳншоҳ будам. то ба пирӣ расидам. акнун навбатро ба писарам, золи зар медиҳам. ҷаҳонпаҳлавониро ба вай месупорам, то кори маро давом диҳад ва бо ҳунару далерию размоварӣ шаҳриёрамро хушнуд гардонад. ӯ паҳлавони бас ҳунарвар, дар ҷанг сафдар ва дилаш аз меҳри шаҳншоҳ мунаввар аст. зол орзуе дорад, ки накӯст, зеро дар зимнаш накӯӣ ҳаст. чун ба хизмат бирасад ва аз дидори шаҳншоҳ шодон шавад, орзуяшро баён хоҳад кард. ҷаҳонбонам, аз паймони ман бо зол огоҳ аст. паймон карда будам ки ҳар орзуе ки дошта бошад барорам. ошуфтаю парешонҳол ба наздам омад ва мегӯяд: маро бикушӣ беҳтар аз он аст ки ба Кобул лашкар бикашӣ. ӯ ба Рудоба духтари Меҳроб дил бохтааст ва ҳушу ёдаш ба ӯст. ӯро ба даргоҳ фиристодам, то дарди дилашро худаш ба шоҳаншоҳам бигӯяд. чӣ ҷои тааҷҷуб аст ки мурғпарварди аз мардум дурафтода дар Кобул моҳрӯйро дидаасту якбора ошиқаш шудааст. шоҳаншоҳ ҳам ба ин ваҷҳ бар вай хашм нахоҳад гирифт. бо дили мустаман гуселаш кардам. умедворам бо вай тавре ки шоистаи бузургон аст рафтор кунанд. шаҳриёр албатта намехоҳад ки бандагонаш паймоншикан бошанд ё паймондоронро биозоранд. маро дар ҷаҳон ҳамин як фарзанд аст. ғайр аз вай ғамгусоре надорам. сом писарашро ба назди худ талабида номаро ба ӯ дод ва гуфт: бихон. зол номаро хонда ба чашмонаш молид ва бо миннатдорӣ дасти падарашро бӯсид. зуд савор шав, ба роҳ даро, фармуд Сом. золи зар бо номаи падар сӯи пойтахти шаҳншоҳ раҳсипор гардид. зол дар дарбори Манучеҳр. чун золи зар бар пойтахти Эрон расид, ӯро зуд ба назди Манучеҳр дароварданд. зол пеши тахти шаҳншоҳ замин бӯсид ва лаҳзае чанд сар боло накард. таваҷҷӯҳи Манучеҳрро тани паҳлавонвор, китфи фаррох ва миёни борики ӯ ба худ ҷалб кард. фармуд: рӯи ӯро аз гарду хок покиза карда мушк молиданд. сипас ӯ золро дар назди тахташ нишонда ҳолпурсӣ кард. роҳи душвори пурчангу гардро ба саломат паймудӣ? бо фари ту душвориҳо осон, бо номи ту ранҷҳо роҳат мегарданд, посух дод зол ва номаи Сомро ба ӯ дароз кард. Манучеҳр пас аз хондани нома сарашро поин андохт ва чашм пӯшида замоне ба андеша рафту гуфт: ранҷи диламро афсудӣ.
сом ин номаро бо дарди дил навиштааст. ман бояд дар номааш каму беш андеша биронам. ту чанде назди мо бош, то ман кори туро нек бисанҷам. дарбориёни шоҳ золро 3 рӯз ба зиёфат ва сайру сайёҳат машғул доштанд. дар ин миён манучеҳр ситорашиносонро фармуд ки толеи золро бубинанд. ситорашиносон тавассути зиҷи ҳиндӣ 3 рӯз толеи вайро аз сипеҳр ҷӯё шуда, рӯзи 4 бар шаҳншоҳ гуфтанд. аз ситораҳо чунин падид омад ки аз духтари меҳроб ва писари сом паҳлавоне зода хоҳад шуд ки умри дароз хоҳад дид. ба зӯру тавоноӣ якто, камандаш шергир, худ некном ва машҳури ҷаҳон, паноҳи саворони эронзамин хоҳад буд. манучеҳр аз ин фол хушнуд шуд ва ба ситорашиносон гуфт: ин розро ба ҳеҷ кас нагӯед, пинҳон доред. шаҳншоҳ золро озмуданӣ шуда мубадонро ба боргоҳ талабид ва золро дар миёни онҳо нишонд. фармуд ки ба вай суолҳо диҳанд, то аз ҷавобҳои ӯ пои донишу хирадаш маълум гардад. мубадон суолҳои чистонмонанди худро аз чизҳои осонтар сар карданд. яке гуфт: 12 дарахт дидам. ҳар дарахт 30 шох дошт. маънояшро дарёб. дигаре гуфт: 2 аспи даванд, яке сафед ва дигар сиёҳ. аз паси ҳам беист медаванд, лекин ба якдигар намерасанд. зол бидуни душворӣ посух дод ки дар чистони якум муддао 12 моҳ ва шумораи рӯзҳои ҳар як моҳ. дар чистони дуюм аспи сафеду сиёҳ рӯз ва шаб аст, ки аз якдигар чун нахчир аз саги шикорӣ мегурезанд. ташбеҳи нахчиру саг манучеҳр ва мубадонро хуш омада онҳоро хандонд. чистони мубади сеюм печидатар буд. 30 савор, гуфт ӯ, аз назди шоҳ мегузаранд. саворон ба як шумор 30 нафаранд, ба шумори дигар якто кам. мубади 4 чистони дигаре пеш овард. марғзоре ҳаст, сар то сараш ҳама аз сабзаю ҷӯйбор. марде бо доси бузурге омада ҳамаи хушку тарро медаравад. ба нолаю зории касе гӯш намекунад. панҷумӣ гуфт: дар миёни баҳри пурмавҷе 2 сарв қад кашиданд. мурғе бар тораки ҳарду сарв лона дорад. ҳар гоҳ ки аз лона мепарад, шоху барги сарви якум пажмурда ва хушк мешавад ва сарви дуввум сабз. дарёб ки баҳру сарв чист ва мурғ ба чӣ маънист. зол ҷавоби ин чистонҳоро ҳам ёфт. 30 савор гуфт: 30 рӯзи моҳ аст, лекин гӯянда на моҳҳои порсӣ, балки тозиро дар назар дорад. донишварони зобул ба зол тақвими халқҳои гуногунро ҳам ёд дода буданд. дар тақвими тозиён суханашро давом дод зол. баъзе моҳҳо як рӯз кам меоянд. ӯ ба гӯяндаи чистони марғзор рӯй оварда гуфт: марғзори сар то сар сабзаю ҷӯйбори шумо ҷаҳон аст ва марди даравгар аҷал. мардумон ба сони гиёҳонанд ки доси аҷал медаравад. одамем, омадем ба сарв ва лонаи мурғ. 2 сарв 2 бурҷи осмон, барра ва тарозуст. барра ва тарозу ҳамал ва мизон. мурғ офтоб. офтоб ба бурҷи барра ки омад, баҳор сар мешавад ва аз барра то тарозу нисфи сол ҳаво софу гарм аст ва дарахтону гиёҳон сабз. сипас мурғ ба лонаи дуввум мепарад. офтоб ба бурҷи тарозу меояду фасли хазонро сар мекунад ва аз он пас зимистон меоварад, ки дар ин ними дигари сол ҳаво тира ва дарахту гиёҳ пажмурдаанд. офарин! нидо кард манучеҳр ба тарафи зол. аҳсан, шод бош! хитоб карданд мубадон. аммо озмоиши зол ба ин тамом нашуд. чун рӯзи дигар ӯ назди манучеҳр омада рухсати бозгаштан хост ва гуфт ки падарашро пазмон шудааст, манучеҳр рухсаташ надод. 1-2 рӯзи дигар ист, гуфт. ман мехоҳам дар майдон низ ҳунари туро бубинам. баъд шаҳншоҳ хандида илова кард: медонам, ту на дидори сомро, балки чеҳраи рудобаро пазмон шудаӣ. пас фармуд зангулаи ҳиндӣ ва дуҳулу карнайҳоро бароварда навохтанд. паҳлавонон бо гурзу камону найзаҳо дар майдон ҳозир шуданд. мусобиқаи зӯрозмоӣ ҳунарнамоӣ оғоз ёфт. манучеҳр дар суфа нишаста тамошо мекард. зол ҳам савора ба майдон даромад. дар майдон дарахти куҳансоле буд. ҷанговарони камондор ба он дарахт тир меандохтанд. тирҳои бисёре ба танаи дарахт халиданд. зол асп тозонду омаду тире андохт. тираш танаи дарахтро шикоф карда аз он сӯ баромад. сипас найзабозӣ сар шуд. шарти мусобиқа сипари ҳарифро найза андохта шикоф кардан буд. золи зар яке найза андохта буд ки найзааш 3 қабати сипарӣ барояш
дошта шударо шикоф карда гузашту дар хок фурӯ рафт. дар дашт ҷанговарон машқи набард мекарданд ва ҳар саворе бо саворе зӯрозмоӣ менамуд. зол асп барандехт, ба яке аз зӯртарин паҳлавон ҳамла бурд. ӯ гурехт. зол аз байни гарду чанги ғализ палангвор ҷаста аз қафои паҳлавон расиду ӯро аз камарбандаш гирифта ба замин афканд. ҳам шоҳ ва ҳам сипоҳиёнаш аз он зӯру тавоноӣ дар ҳайрат монданд, зеро он паҳлавон то он рӯз аз ҳеҷ марде мағлуб нашуда буд. ба ин равиш золи зар аз имтиҳони ҷанговарӣ ҳам бо ғолибият гузашт. манучер дар ҷавоби худ ба номаи сом аз дидори писари баҳодури вай изҳори хушнудӣ ва ӯро таъриф кард. ҳамин пури фархунда золи далер каз ӯ хира гардад гаҳи разм шер, диловар ҳунарманду гурди савор, каз ӯ монад андар ҷаҳон ёдгор. шаҳншоҳ инчунин навишт ки ӯ дар бораи издивоҷи зол бо Рудоба хоҳиши падару писарро мепазирад ва бо ин розист. ӯ дар бораи сӯзондани Кобул ва куштани Меҳробу хешонаш фармони худро бекор кард. золи зарро бо хилъати хоса ва дигар ҳадияҳои фаровон ба Зобул гусел карданд. шодӣ дар Кобул. чун хабари ризояти манучер ба Кобул расид, шодии Кобулшоҳ ва аҳли хонадони ӯ поён надошт. меҳроб намедонист ба Синдухт миннатдории беҳад ва ҷӯши муҳаббаташро чӣ тавр изҳор кунад. ёри хирадмандам ва ҷасурам, мегуфт ӯ, маҳбубаи ба ҷон баробарам, нозанинам. ақлу тадбири ту буд, ки рӯзи тираи маро равшан кард. ту ҷони киромиятро ба дами шамшери сом сипар кардӣ ва кини ӯро ба меҳр гардонидӣ. Кобулро аз оташ ва кобулиҳоро аз марг наҷот додӣ. Рудоба дар ҳоле ки аз чашмони фатон бар чеҳраи гулгунаш ашки шодӣ мешорид, модарашро оғӯш карда мебӯсиду ба мазмуни «Ман аз хоки пои ту болин кунам, ба фармонат оромиши дин кунам. Зи ту чашми аҳриманон дур бод, дилу ҷони ту хонаи сур бод». ба ӯ сипосгузорӣ мекард. дере нагузашт ки аз паси хабари хуш худи домод ҳам бо падараш ба Кобул ташриф оварданд. ба хайрамақдами онҳо шаҳри Кобулро оин бастанд. сипас тӯи арӯсӣ сар шуд. Рудоба ва зол ба муроду мақсадашон расиданд. ишқ бар таассуби мазҳабӣ ғалаба кард ва кинаро ба меҳр табдил дод. душманонро бо ҳам дӯст ва хеш гардонид. Кобулистон ва аз он пас Зобулистон 3 ҳафта ғарқи ҷашну шодӣ ва айшу нӯш буданд. зодани Рустам аз модар. моҳҳои ҳомилагӣ. моҳҳои обистании Рудоба ба дарду ранҷ мегузашт. шикамаш ниҳоят калон ва сахт, танаш фарбеҳ ва гарон, баҳори дилафрӯзи ҳуснаш пажмурдаву заъфарон гашта буд. аз гаронии бори бача ба зӯр роҳ мерафт ва агар нишаста бошад хеста наметавонист. модараш Синдухт бо ӯ буд ва парасториаш мекард. чун вақту соати зодан расид, Рудобаро дарди сахт гирифт ва ӯ аз ҳуш рафт. Синдухт ва золи зар тарсиданд. дар байни ин тарсу хавф ва андешаи илоҷ пари симурғ ба ёди зол омад. зуд миҷмар зарфест ки дар он ангишт, уд ва ғайраш шукуфонанду гирд гардонанд. баҳри рафъи дарде. зуд миҷмар дар оташ андохт ва дар вай порае аз пари симурғ сӯзонд. ҳамон дам ҳаво тира гашт ва симурғ: чу абре ки боронш марҷон бувад, чӣ марҷон ки оромиши ҷон бувад, аз осмон фуруд омад. зол вайро фаровон ситоиш кард ва саҷда бурд. симурғ гуфт: ғам хӯрдану гиристан набояд. як ҷарроҳи пуртаҷрибаи чобукдаст биёред, бонуро шароб нӯшонда маст кунед, то ки биму андеша аз дилаш бадар шавад. ҷарроҳ шерро аз сандуқ берун хоҳад кард. ҷарроҳ оварданд. вай бо ханҷари тез паҳлӯи Рудобаи мастро чок карда бачаашро берун овард. модар ба ҳолати мастӣ дардро чандон ҳис накард. сипас ҷарроҳ чоки паҳлӯи Рудобаро дӯхт. симурғ гиёҳеро оварда фармуд ки онро бо ширу мушк омехта ва дар соя хушконида ба захми модар пошанду пари симурғро ба он захм моланд. ҳамин тавр карданд. Рудоба аз таъсири шароб як шабонарӯз хуфта буд. вақте ки бедор шуд, захми паҳлӯяш сиҳат ёфта буд. Синдухт, зол, доя ва канизҳо кӯдакро дида дар ҳайрат монданд. писарак бачаи яксолаи солиму ба қувватро мемонд.
модараш ба вай нигоҳ карда хушнудона хандиду сабук оҳе кашида гуфт: рустам, яъне аз дарду ранҷҳо раҳо ёфтам. ин нахустин калимае ки модари ҷавон бо дидани фарзандаш бар забон ронд. номи бача шуд Рустам. ӯро 10 доя мемаконданд. чӯ аз шир баромад, хӯроки 5 бачаро мехӯрд. дар 8 солагӣ вай навҷавони нерӯманди паҳлавонпайкареро мемонд. ба қадду баст, андом ва рафтор нусхаи бобояш Соми Дастон буду бас. куштани пили сапед. ба зудӣ нахустин корнамоии шербача ба амал пайваст. рӯзе вай бо рафиқони худ аввалин бор шароб нӯшид. шароб аввал ба сарҳои ҷавон зада шӯре хезонд ва сипас хобро овард. рустам дар ҳуҷраи худаш хуфта буд. ногоҳ шӯру ғавғои дар берун бархоста ӯро бедор кард. пили сапеди ҷангии зол, ки аз даҳшати душманон занҷирашро канда буд, ҳар ки ва ҳар чизи пешомадаро хартум зада меафканд, бо 2 ханҷари дандонаш мешикофт, бо 4 сутуни пояш пахш мекард. аз ғӯришу наъраҳои ваҳмангези вай хун дар рагҳо ях мебаст. рустам аз ҷой ҷаҳиду гурзи гаронро бардошта берун давид. хизматгорони даргоҳи зол аз тарси ин ки мабодо ӯ дучори ҳамлаи пил шавад, дар саҳни сарой сари роҳашро гирифтанд. рустам барошӯфта муште ба сари хизматгор зада буд, ки ӯ бо сари торс кафидаву гардани шикаста ба замин фурӯ ғалтид. хизматгорони дигар тарсида гурехтанд. ҷаҳонпаҳлавон дарвозаи оҳанкӯби саройро бо гурзаш зада, банду занҷири онро пора пора карда берун рафт. нигоҳ кард. кӯҳи хурӯшоне дид, ки замин дар зери пои ӯ меларзид. рустам наъраи шеронае кашида далерона ба наздики пил рафт. пили дамон хартуми балоангезашро баланд ва 2 ханҷари дандонашро рост карда ҳамлавар шуд. инак ҳамин замон рустамро бо хартумаш печонда мебардораду ба замин мезанад. раъша ларзиши дасту по аз тарс. раъша бар андоми хизматгорон афтод ва ғираве аз онҳо бархост, ки гурез. лекин рустам аз ҷояш наҷунбид. пил ба вай расида буд, ки гурзи гаронро ба сараш зад. пил мисли ин ки хоросанги ҳазорманӣ бар сараш фуруд омада бошад, ларзида хам хӯрду ғалтид. вақте ки ин набарди рустами ба сол хурду ба нерӯ бузург бо пили ҷангӣ дар шаҳрҳо ва кишварҳо овоза шуд, ҳатто паҳлавонони корозмуда ҳам ангушти ҳайрат ба дандон газиданд. бовар намекарданд, ки аз дасти бачаи 9 сола чунин коре ояд. агарчи набераи Соми ҷаҳонпаҳлавон ва фарзанди золи гурд ҳам бошад, аммо ба зудӣ ҳама диданд ва бовар карданд, ки дар Эрон ҳақиқатан паҳлавони пилпайкарӣ кӯҳқудрате падид омадааст, ки то кунун назирашро чашми олам ва гӯши оламиён нашунида буд. сафари кӯҳи Сипанд. боре золи зар ба писараш чунин ҳикояте кард: аз бобоят Сом шунидам, ки дар кӯҳи Сипанд ҳисоре ҳаст. сараш дар абрҳо, баландиаш 4 фарсанг ва бараш ҳамин қадар, девораш ҳама аз санги хоро. дар ин ҳисор мардумон ва ҷонварони бисёре мезистанд. дарахтони мевадор ва киштзорҳо фаровон буданд. падари Сом, бобои ман, Наримони Далер, бо фармони шоҳ Фаридун ба фатҳи он ҳисор рафта бо ҳисориён меҷангад. нохост онон аз боло ба тарафи бобоям санге меандозанду ӯро мекушанд. лашкари ӯ бесардор монда бармегардад. Сом пас аз 1 ҳафтаи гирьяву азодорӣ лашкар гир оварда ба хунхоҳии падараш меравад. чандин моҳ ҷангида ҳисорро кушоданӣ мешавад, лекин даромадгоҳи онро ёфта наметавонад. дар ҳамаи ин муддат аз ҳисор касе намебарояд, ки ҷои даромаду баромади он маълум шавад. дар ҳисор ҳамаи лавозимоти зиндагонӣ мавҷуд буда ва бошандагонаш ба пари коҳе муҳтоҷ набуданду аз берун чизеро вориди ҳисор намекарданд. оқибат Сом интиқоми хуни падарашро нагирифта аз он ҷо ноумед бармегардад. зол дар поёни ҳикояташ ба Рустам гуфт: акнун писар, набарди ту бо пили сафед гувоҳӣ дод, ки замони паҳлавонию размоварият расидааст. ба Сипандкӯҳ бирав, ҳунар бинамой ва даромадгоҳи ҳисорро пайдо бикун. ба хунхоҳӣ бо бокалонат беху буни он бадкирдоронро баркан. Рустам замоне ба андеша рафту пурсид: падар, оё сипандкӯҳиён ғайр аз куштани бобоям гуноҳи дигаре ҳам доранд? чӣ, магар ин гуноҳ кам аст? тааҷҷуб кард зол. ҷангро ку онҳо сар накарда буданд. аввал бобоям лашкар кашида буд. бо ин ту чӣ гуфтан мехоҳӣ? маълум мешавад, ки гуноҳ ба сипандкӯҳиён набудааст.
оё ту розӣ мешавӣ ки ман хуни бегуноҳонро бирезам? На, посух дод зол. розӣ намешавам. аммо ҳисорёни сипанд ғайр аз ин ки хуни бобокалонат ба гардани онҳост, аз шаҳншоҳи мо фармон намебаранд, хироҷ намегузоранд. ҳоло ин ки сипандгӯ дар дохили шаҳриёрии Эрон аст. кадом шоҳ мегузорад ки дар порае аз мулки ӯ худсарон ва нофармонбардорон ҳукм биронанд? фармон ба Наримон аз Фаридун буд, ин бор аз Манучеҳр аст. рустам донист ки вай бояд ин саркашонро ҷазо бидиҳад. ба тараддуди лашкаркашӣ афтод. аз кӯҳансолони ҷаҳондида ҷӯёи аҳвол ва афзои ҳисорёни сипандкӯҳ шуд ва огоҳӣ ёфт ки ҳисориён фақат ба намак эҳтиёҷ доштанду онро аз берун мехариданд. пас қарор дод ба он ҷо ҳамчун корвонсолор бо корвони намак биравад, ба тавре ки дидбонҳои ҳисор ӯро нашиносанд. аз лашкари гарон даст кашида ба худ чанде аз хешон ва дӯстони далеру ҳушёрашро ҳамроҳ гирифт. ҳамаашон аслиҳаи худро дар даруни бори уштурҳо пинҳон карданд. ҳамин тавр ба сафар баромаданд. ба ҳиллаи худашон хандида хандида ба сипандкӯҳ расиданд. дидбони ҳисор инҳоро аз болои кӯҳ дида назди сардори худ давид ва хабар дод ки бозаргонҳо омадаанд. сардор якеро назди бозаргонҳо давонд то бидонад ки бори онҳо чист. ӯ назди корвонсолор Рустам омада чӣ будани бори уштурҳоро пурсид. гуфтанд намак. фиристода ин хабарро зуд ба сардораш расонд. сардор хурсанд шуд ва фармуд дарвозаи пинҳониро кушода корвонро ба ҳисор дароранд. корвон аз паст ба боло баромада вориди ҳисор шуд. мардумони бисёре ба вай гирд омаданд. рустам назди сардори ҳисор замин бӯсид. сардор бо вай аз барои намак оварданаш сипос гуфт. марду зан ба ивази намак яке ҷома, дигаре палос, савуми табақ ё косаи сафолин, чаҳоруми симу зар оварда харидҳоашонро бардошта бурдан гирифтанд. чун шаб шуд ва торикӣ фаромад, рустам ва паҳлавононаш гурзу камону шамшерҳоро аз даруни намак бароварда омодаи ҳарбу зарб шуданд. аммо ҳаракати бадқасдонаи онҳо аз ҳисориён пинҳон намонд. онҳо аз хатар пай бурда ба по хестанд. кӯтволи ҳисор ба сари рустам теғ кашид, аммо аз зарби гурзи бешафқати вай устухонаш лахт лахт шуда бар замин нақш баст. дар шаби тор теғи хунрези ёрони рустам дар гардану сарҳои саркашон медурахшид. рустам гоҳ гурз мезад, гоҳ шамшер мекашид, гоҳе каманд меандохт ва ҳар бор ҳисории ҷанговаре оғӯштаи хоку хун мегардид. чун падари сиёҳи шаб афтиду рухи тобони хуршед намудор гашт, аз ҳисориён ягон нафар ҷанговари тандуруст намонда буд. ҳамаашон кушта ё захмдор шуда буданд. ба ҳамин равиш рустами ҷаҳонпаҳлавон бо фармони падараш шоҳи Зобул ба макру ҳилла ҷӯйҳои хуни бегуноҳонро равон сохт. ӯ ба Зобул зафарнома навишт. дар ҷавобаш аз золи зар ба вай фармон омад ки дар ҳисор ҳар чизи шоистае ки пайдо кунад, ҳамаро ба уштурҳо бор карда ба хазинаи Зобулшоҳ фиристад ва ҳисорро оташ занад. рустам ин фармонро ҳам ба ҷо овард. зи ҳар чиз кон буд шоистатар, зи муҳру зи теғу кулоҳу камар, ҳам аз лӯлуву гавҳари шоҳвор, ҳам аз дебаҳи чин саросар нигор. гузиду фиристод зи паҳлавон, ҳаме шуд бараҳ андарун корвон. ба кӯҳи сипанд андар оташ фиганд, ки дудаш баромад ба чархи баланд. ҷанг. вафоти Манучеҳр. Нузар. Манучеҳр аз олам гузашт. ба ҷои ӯ писараш Нузар нишаст. вафоти ҳукмдори тавоно Манучеҳр ҳар гуна саркаш ва душманони ӯро далер кард. ҳокимон ва сарлашкарон дар талоши ҷоҳу нуфуз афтоданд. дар мамлакат бенизомӣ, харҷу марҷ сар шуд. ноуҳдабароӣ, бетадбирии шоҳи ҷавон вазъиятро боз ҳам тезу тунд кард. Нӯзар тундхӯ ва бедодгар омад. ба аҳолӣ хироҷҳои гарон меандохт. ҳатто молу мулки чандин соҳибмансабони бонуфузи падарашро мусодира кард. мардумон аз ӯ дилозурда шуданд. аёну ашроф соми Наримонро ба шоҳӣ даъват карда, ба забти тахту тоҷи Нӯзар барангехтанӣ шуданд. аммо ӯ қабул накард. сустии бунёди ҳокимият дар Эрон шоҳи Тӯронро ба васвасаи лашкаркашӣ ва истилогарӣ андохт. шоҳони Эрону Тӯрон аз қадим рақиб ва душмани якдигар буданд. машварати Тӯроншоҳ. Тӯроншоҳ Пашанг барои ҷанги истилогарӣ ва ғорат дар Эрон фурсатро мусоид дониста, аркони давлаташро ба машварат хонд.
бузургони мамлакаташ, писаронаш Афросиёб ва Агрерас, сарлашкаронаш Виса, Бормон, Гарсеваз, Шамосос, Хазарвон, Гулбод дар боргоҳ ҷамъ омаданд. ҳамаи онҳо ғайр аз шоҳзодаи бохират ва дурандеш Агрерас фикри шоҳи ҷангҷӯи худро тарафдорӣ карданд. хусусан валиаҳдаш Афросиёби паҳлавон нияти падарашро гарму ҷӯшон ҳимоя кард. Агрерас падарашро аз оқибати шуми чунин ҷанг огоҳ кард. аз ҳунари лашкаркашони Эрон Соми Наримон, Қорани Кова, Кашвод, Золи Зар, Гев сухан ронд. сиёсати бобояш Зодмашро, ки хоҳони сулҳу дӯстӣ бо Эрон ҳамсоя буд, ба ёди шоҳ овард, аммо судманд наяфтод. Афросиёб сарлашкар. Пашанг Афросиёбро сипаҳсолорӣ дода ба Агрерас гуфт, ки валиаҳд дар ҷанг наррашер аст, сафшикан аст, ҳатман зафар меёбад ва ӯ Агрерас бояд ҳамроҳи бародараш биравад ва дар зери фармони ӯ биҷангад. баҳонаи расмии ҷанг интиқоми хуни Тӯронхудой Тӯр ва инчунин Ховархудой Салм буд, ки ҳарду дар ҷанги Манучеҳр кушта шуда буданд. 400 000 лашкари Тӯрон ва 100 чанд ҳазор лашкари Эрон гарди дашту биёбонҳоро ба осмон бароварда аз ду ҷониб ба сӯи ҷайҳун ҳаракат карданд. сарлашкари Эрон бо ҳунартарини лашкаронаш Қоран писари Коваи оҳангар буд. дар соҳили ҷайҳун ба Афросиёб хабари вафоти Соми Наримон расид. Золи Зар дар Зобулистони дур азодор ва машғули дахмасозӣ бар қабри падараш буд. Афросиёб ин хабарро ба фоли нек гирифта ба Тӯроншоҳ навишт, ки ман пеш аз ҳама аз ин падару писар бим доштам. акнун ки инҳо нестанд, лашкари Эрон ба осонӣ сайди ман хоҳад шуд. вай Шаммос ва Хазарвонро ба 30 000 савор ба ҷанги Зол ва фатҳи Зобулистон равона кард. оғози ҷанг. сипас лашкари ду ҷониб дар мавзеи деҳистон ба ҳам наздик шуданд. ҷанг бо набарди паҳлавони Тӯронӣ Бормон бо Қубод бародари Қоран оғоз ёфт. Қубод дар ин ҷанги танбатан кушта шуд. Қоран бо алами ҳалоки бародараш лашкарро тезу тунд ба ҳуҷум бурд. худаш ба ҳар сӯй асп давонда шамшер мезад, найза меандохт, гурз мекӯфт. наздик буд ки эрониён ғалаба кунанд. ин ҳолро дида худи Афросиёб дар сари сипоҳи хосаи яккачинаш ба ҷанг даромад. ҳарбу зарб то шаб давом кард. ба ҳеҷ тараф зафар даст надод. аз ҳарду тараф сарбози бисёре кушта шуд. эрониён 50 000 ҷанговари худро талаф доданд, вале бо вуҷуди ин сахт истодагӣ карданд. пагоҳи дигар тарафайн боз ҳамдарафтиданд. шоҳ Нӯзар шахсан бо Афросиёб набарди танбатан кард. дар набард дасти сарлашкари Тӯронӣ боло шуд. сипоҳи эрониён боз ҳам талафоти бисёр дода ақиб нишаст. шикасти лашкари Эрон. рӯзи сеюм Қоран сипоҳи хастаҳол ва парешонашро мураттаб сохта худаш бо Нӯзар дар қалб истод. ба сардории Маймана паҳлавон Шопури Настӯҳро ва ба Майсара паҳлавон Талимонро гузошт. ҷанги қаттоле ба амал пайваст. Майсараи Тӯрониён Майманаи эрониёнро пахшу пароканда кард. Шопури Настӯҳ кушта шуд. лашкари Эрон шикаст хӯрд. шоҳ Нӯзар бо Қоран ба ҳисори деҳистон паноҳ бурданд. Афросиёб деҳистонро муҳосира карда чандин рӯз бо ҳисориён ҷангид, лекин ҳисорро гирифта натавонист. ӯ як қисми лашкарашро бо сардории Курӯхон шабона ба ақибгоҳи дури эрониён ба сӯи Порс равона кард. Қоран аз ин ҳол огоҳӣ ёфта парешонхотир гашт, зеро бору бунаи сипоҳи Эрон ва инчунин оилаҳои ҷанговарони эронӣ ва аҳли хонадони шоҳ Нӯзар ҳама дар Порс буданд. агар онҳо ба дасти Тӯрониён асир рафтанд, лашкари Эрон якбора маъюс ва давом додани ҷанги зидди истилогарон номумкин мегардид. Қоран хост фавран аз пайи Курӯхон афтад ва нагузорад ки ба Порс бирасад, лекин шоҳ Нӯзар иҷозаташ надод ва гуфт ки ӯ шоҳ пештар ба Порс барои муҳофизати оилаҳо Тӯс ва Густаҳамро фиристодааст. амалиёти Қорани диловар. аммо Қоран бекор истода наметавонист. вай марди ҳаракату амал буд. ба болои ин сарони лашкар ба ҳуҷраи Қоран омада аз ӯ таъқиб кардани тӯрониҳои Курӯхонро талаб карданд ва гуфтанд ки шоҳ Нӯзар бепарво машғули айшу нӯш аст
و حال آنکه عائله‌ها و ناموس آنها در خطرند. قارن به قرار قطعی آمد که به فرمان شاه اطاعت نکند و مستقلانه به طوری که تجربه لشکرکشیش می‌فرمود عمل نماید. وی لوازمات زندگانی شاه را در حصار دهستان مهیا و به محافظت او لشکر گذاشته امنیت حیاتش را تأمین کرد و خود شبانگاه برآمده راه پارس را پیش گرفت. لشکری وی آن شب و روز دیگر با سرعت و به ایست راه پیموده شامگاه به قلعه سپید رسید. شب در قلعه خوابیده اسبها را دم دادند و بامداد باز به راه افتادند و یک منزل هم نرفته ناخواست به سپاه تورانیان دچار شدند. تورانیان از حرکت قارن به طرف پارس آگاه شده از دهستان برآمده به پیش افتاده شب از نزدیک قلعه سپید گذشته در سری راهش کمین گرفته بودند. آنها با پلان جنگی آمده بودند و سالارشان بارمان بود. شکست خوردن بارمان. قارن به این پهلوان تورانی قصد خونی داشت. خونی برادرش قباد در گردن بارمان بود. لشکرکش غیور از تصادف نه فقط به دست و پا نشد، بلکه حتی خرسند شد که اینک میتواند حسابش را با کشنده برادرش برابر کند. در حرب و ضرب که فوراً به عمل پیوست، قارن به بارمان نبردی تن به تن کرد. دو سوار به هم در افتیده ساعت نبردی با جوش و خروش کردند. نهایت قارن به کمر بارمان یک نیزه خلانده او را از اسب غلتاند. مغلوب شدنی سالار دل لشکرش را شکست. جنگاوران قارن آن لشکری روی افتاده را تارومار کردند. سپاه مظفر با شتاب با راه پارس پیش رفت. از آن پس چنان که تورانی‌ها انتقام بارمان را از شاه نوذر گرفتند، نوذر چون از رفتن قارن آگاهی یافت به ترس حال و جان خود افتاد و چاره بر آن دید که فوراً از پس قارن برود. وی به اسب سوار شده در سر سپاه خاصه خود با شتاب و جدل روان گردید. این سراسیمگی شاه خطایی بود که به سرش بلا آورد. افراسیاب زود از پیش افتاده در بیابان به وی رسید. در پایان یک زد و خورد کوتاه نوذر گرفتار شد. با همراهی او 1200 جنگاورش اسیر افتادند. تورانیان این غلبه کلان خود را تنتنه می کردند. آخر آنها خود شاهنشاه را اسیر گرفتند. باوری داشتند که اکنون جنگ تمام و ایران مسخر آنها می شود. همه شادی می کردند. فقط یک نفر سالار نامی غمگین بود. این سالار ویسه بود که با مغلوب و مجروح شدن پسرش بارمان عزا می گرفت. ظفر قارن بر ویسه. ویسه با یک فوج سپاهی جرار رزمجوی به راه افتاد. در راه پسری مجروحش را در خاک و خون یافت. فغان به آسمان برآورد و با تشنگی انتقام از پی قارن گرفت. ز درد پسر ویسه جنگجوی، سوی پارس چون باد بنهاد روی. قارن در پارس خبری آمدن ویسه را شنیده سپاه از سواران تازی به مدافعی سیستان فرستاد و خودش به مقابل ویسه روان شد. چون به دشت برآمد از دست چپش از دور گرد دید. از درون گرد درفش سیاه نمودار گشت. گرد از سوم اسپان توران سپاه برخاسته بود و در سر این سپاه ویسه می آمد. صفهای هر دو لشکر به جنگ آراسته شدند. ویسه از قبیله سپاه خود آواز داد که ای قارن، شاه تو به ما اسیر افتاد. تاج و تخت ایران واژگون شد. از کنوج تا کابل و زابل همه در چنگ ماست. اکنون تو کجا می روی؟ در کجا آرام می یابی؟ تسلیم شو. مرا قارن کاوه می گویند. پاسخ داد آهنگرزاده دلاور. من از هیچ پیش آمده نمی هراسم. نه از ترس رفتم از دهستان، بلکه به جنگ پسری تو رفتم. از کین او دلم را خالی کردم. اکنون با تو می جنگم. تو را هم مردانه دستبرد خود می کنم. کرنایها بانگ جنگ را نواختند. طرفین به هم در آویختند. گردی که از دشت برخاست هوا را تیره ساخت. خاک از خون لعل فام گشت. قارن خروش برآورده به ویسه حمله برده بود که وی تاب نیاورد. گریخت. صدها جنگاورانی مقتول و مجروح او در دشت مانده تومه پلنگان و کرگسان گردیدند. در این میان لشکرکشان تورانی، شماساس و خزروان سپاه 30,000 سواران را به طرف زابلستان کشیده تا رود هیرمند رسیدند. تدبیر مهراب. در زابل مهراب ایستاده بود. زال زر در گورابه به اعضای پدر نشسته بود. به تربت او دخمه می ساخت. مهراب که با سپاهی کم شمار مانده بود و نیروی مقابلت کردن نداشت، نزد شماساس و خزروان وکیل فرستاده عرض اطاعت کرد و اظهار داشت که من نژاد ضحاکم،
аз тарси ҷон ба золи зар пайваст ва духтар дода будамаш. ҳоло ки зол ба аъзои падар дар гӯроба нишастааст, тамоми Зобулистон дар ихтиёри ман аст. акнун фурсатам диҳед, то вакили худамро ба нисору тӯҳфаҳои шоиста назди Афросиёб фиристам ва мунтазири фармони ӯ бошам. агар ӯ гӯяд ки ба наздам биё, меравам ва подшоҳиро ба вай месупораму худам аз бандагони ӯ мешавам. ба ҳамин тарз Меҳроб аз ин сӯ дили Шамососро баста, аз сӯи дигар пайки худро назди золи зар фиристод, ки пару бол барору парон биё, ки душман инак ба Хирманд расидааст. зол падарарӯси худро дер интизор накарда, бо сипоҳе ки зери фармонаш буд, ба Зобул шитофт. Меҳробро пой бар ҷо дида хушнуд шуд ва ба ҳиллаю тадбири вай офарин хонд. бечунин ҳиллаи ӯ Зобулистон кайҳо лагаткӯпи аспони Шамосос мегардид. се тири зол. акнун гуфт зол ба Меҳроб: ман мераваму бо Шамосос яке даст меёзам. вақте донистанд ки ман омадам, ҳоли онҳоро хоҳӣ дид. паҳлавон дар шаби тор номаълумак ба назди дарёи Хирмонд рафта, аз камон се шӯъба тир ба се ҷои қароргоҳи тӯрониён паронд. пагоҳон сарбозони тӯронӣ он се тирро ба назди солорҳои худ оварданд. Шамосос ва Хазарвон нигоҳ карда дар ҳар се тир нишони золи зарро диданд. Шамосос ба хавотир афтода гуфт: золи зар дар Зобул аст? мо ғафлат кардаем. Хазарвон хавфи аз тирҳо ба дилаш ворид шударо фурӯ нишонда далерӣ карду гуфт: зол яктан аст. вай оҳантан не, дев ҳам не. ту хавф мабар. ман худ кори ӯро месозам. офтоб ба қиём омада буд ки хурӯши таблу дуҳулҳо оғози ҷангро эълон кард. ҷангисаворони тарафайн бо шамшеру найзаю гурзҳои гаронсар ба болои якдигар тохтанд. дар як дам дашт дар абри гард ва хун ғарқ шуд. Хазарвон ногоҳ аз байни гард пайдо шуда бо амуду сипар ба зол ҳамла овард. яке амуд зад. аз зарбаш ҷавшан бар тани зол пора шуд. тӯрониён сипоҳи золро ба танг оварданд, аммо сипоҳи кобулии Меҳроб ба мадад расида ҳуҷуми онҳоро гардонд. зол ба танаш кабр пӯшоки ҷангӣ бо пахтаю абрешим пур аз лаганда шуда пӯшида аз нав ба ҷанг даромад. ба даст андарун дошт гурзи падар, сараш гашта пурхашму пурхун ҷигар. Хазарвон боз дар миёни гарду чанг намуддор гашт. зол хурӯшону дамон бар вай тохта гурзи говсарро бар сараш фуруд овард. паҳлавони тӯронӣ оғуштаи хун шуда аз ин фурӯ ғалтид. сипас зол паҳлавон Гулбодро ҳам як тири хаданг андохта миёнашро ба кӯҳаи зин духт. торумор. Шамосос ҳалокати он ду ҳамсафи худро дида дилашро бой дод ва гурехт. боқимондаи сипоҳи тӯрониён чун рама дар борону жола пароканда гашт. лашкаркаши бахт баргашта Шамосос ҳангоми фирор дар биёбон ба Қоран дучор шуд, ки аз ҷанги Виса баргашта буд. Қоран сипоҳи ӯро торумор кард. худи Шамосос танҳо бо якчанд нафар сарбозонаш рӯй ба гурез оварда дар ниҳояти абгорию табоҳии ҳол ба урдугоҳи Афросиёб расид. ба ҳамин тарз дар натиҷаи ҳунару тадбиру диловарии Қоран ва золи зар, юриши истилогарон сӯи Порс ва Зобулистон ба нокомӣ ва ҳалокати лашкари онҳо анҷомид. кушта шудани Шоҳнӯзар. нобуд шудани сипоҳи 30,000-ии Шамосос, кушта шудани паҳлавонони Номӣ, Хазарвон ва Гулбод сипаҳсолори Тӯронро ниҳоят дилтанг кард. бе ин ҳам вай аз шикасти сипоҳи Бормону Виса аламзада буд. ӯ кину ғазаби худро бар сари асирони эронӣ рехт. фармон дод ки Шоҳнӯзарро бо ҳамроҳии асирони дигар аз зиндон ба дашт бароварданд. Афросиёб сари шоҳаншоҳро бо шамшер бурид ва танашро ба хок афканд. асирони дигарро ҳам ки пеш аз 1000 нафар гурдони номдор буданд, ба дами теғ супурданӣ шуда буд, ки бародари ӯ шоҳзода Агрерас хурӯшида ба ҳимояти онҳо бархост. асирони бесилоҳро куштан раво нест, гуфт ӯ ба Афросиёб. асиркушӣ номардӣ ва пастист. ту онҳоро ба ман супор. ман ҳамаашонро дар зиндон нигоҳ медорам, то он ки ба аҷали худашон бимиранд. Афросиёб бо бародари худ низоъ кардан нахост. ночор асиронро ба вай супурд. сипас вай лашкарашро аз Деҳистон ба тарафи Рай ба вилояти марказии Эрон кашид. Эрон забт карда шуд ва Афросиёби фотеҳ бар тахти подшоҳии он нишаст. истиқлоли Эрон маҳв, салтанати бегонагон барқарор гашт. бедодгарӣ, гирӯдор, қатлу ғорат шуғли ҳаррӯзаи истилогарон буд. халқ ва мамлакат дучори бадбахтии азиме гардиданд. савганди зол. аммо ватандӯстони Эронзамин ба салтанати бегонагон сар нафароварданд. онҳо ба Зобул назди золи Дастон рафта
ӯро ба сардории мубориза барои озодӣ ва истиқлоли ватан даъват карданд. гуфтанд ки ҳозиранд ҳамагон дар зери байроқи ӯ ба ҷанги озодихоҳии ватанӣ бархезанд. ҳама теғи заҳробгун баркашем, ба кин ҷустану душманонро кушем, бипӯшем ҷавшан ҳама кинаро, бисозем нав кини деринаро. золи зар баъд аз сом сари паҳлавонони эронзамин буд. марди пурдониш ва хиратманде буд. сахт маъюс буд аз ин ки шоҳ шаҳид шуд ва эрони мағлуб бесару бепешво монд. аммо гуфтори ватандӯстонро шунида гӯё аз нав ҷон гирифт. савганд хӯрд ки то истилогаронро наронам ва эронро озод накунам, шамшер ба миён намениҳам. вазин тахти ман, рикоб пойгоҳи ман аст. ӯ ба атрофу акноф одамони худро фиристода халқро ба қиём даъват ва ба таҳияи сипоҳу силоҳ шурӯъ кард. озод шудани асирон. нахуст барои халосии ҳамватанони асирафтода кӯшише кардан лозим буд. зол қосиде ба шаҳри Сорӣ назди Ағрерас ки асирон дар он ҷо ба зери дасти ӯ буданд фиристод. қосид бо қароргоҳи шоҳзодаи Тӯронӣ расида мувофиқи фармони Зол ба ӯ чунин гуфт: ту медонӣ ки Золи Дастон бо Кобулшоҳ Меҳроб дар Зобулистон побарҷо истодааст ва паҳлавонони размоваре чун Қоран, Харрод, Кашвод ва дигарон ҳамроҳи ӯянд. агар вай инон ба сӯи шумо тобаду ба ҷанг ояд, Афросиёб тез шуда ҳамаи асирони эронии бегуноҳро мекушад. аммо агар ту асиронро озод кунӣ, Зол аз ҷангу ҷидол даст мекашад ва сипоҳашро пароканда мекунад. Ағрерас ба Қосид чунин посух дод: агар асиронро раҳо кунам, Афросиёб маро ба хиёнат гунаҳгор хоҳад кард. ман чораи дигаре месозам. бигузор Золи Дастон ба ин ҷониб лашкар кашида ба ҷанги ман ояд. вай ба наздики Сорӣ ки расид, ман асиронро монда ба тарафи Омул ва Рай ақиб меравам. баъд асирон зиндаю саломат ба Зол мепайванданд. Қосид ба Зобул баргашта паёми Ағрерасро ба Зол расонд. Зол тадбири шоҳзодаи Тӯрониро писандид ва ба ҳиммату мардонагии вай офарин хонд. ба паҳлавон Кашвод фармон дод ки фавран бо сипоҳ ба тарафи Сорӣ ҳаракат кунад. чун Кашвод ба наздики Сорӣ расид, нақшаи Ағрерас амалӣ гардид. шаҳзодаи Тӯронӣ гӯё ба ҳуҷуми Кашвод тоб наоварду асиронро гузошта лашкарашро ба тарафи Рай ақиб бурд. ҳамаи ҷанговарони асири эронӣ раҳо ёфта ба Кашвод пайвастанд ва бо ӯ равонаи Зобул гардиданд. аммо некӯкории Ағрерас барои ӯ беоқибат намонд. вақте ки вай ба Рай омад, Афросиёб аз халосии асирон огоҳ шуда бародарашро итоб кард: ин чӣ коре буд ки ту кардӣ? бо гуфтори шакарин маро аз куштани душманонам боз доштӣ ва оқибат ба шакар заҳр омехтӣ. магар ба ту нагуфта будам ки онҳоро бикуш? дили ҷанговар ҷои хашм аст, на ҷои шафқат ё хирад. ту ҳанӯз нафаҳмидаӣ ки хирад бо кин ҳаргиз намеомезад. ба ҷанговар андаки шарму ҳаё низ дар кор аст, посух дод Ағрерас ба Афросиёб. на ҳама вақт ки дасти ту боло шуд, бояд бадӣ кунӣ. аз Яздон битарс. тоҷи нигин ҳамчун ту ҷаҳон ҷӯёнро бисёр мебинад ва ба комронии ҳамаашон зомин шудан намегирад. бо шунидани ин сухан Афросиёб барошуфт. оташи ғазабаш шӯълавар гардид. он ҷо марди хирад бо деви хашм рӯбарӯ истода буд, аммо хирад кай бо хашм меомезад. Афросиёб яке шамшер кашиду ба миёни бародараш зада ӯро дуним кард. Золи зар хабари бародаркушии сарлашкари Тӯронро шунида гуфт: ин нишонест аз заволи кори Афросиёб. шаҳриёрии ӯ вожгун хоҳад шуд. вай аз Зобулистон ба вилояти Порс ҳаракат кард. Афросиёб аз ҳаракати вай огоҳ шуда ҳамчунин ба он сӯ рӯй овард. талояҳои ду лашкар ба ҳам расида ҷангро пайвастанд. муҳориба 2 ҳафта давом кард. зафар на ба зобулиҳо даст дод ва на ба тӯрониҳо. савору пиёдаҳои ду тараф ниҳоят монда шуда ночор ақиб гаштанд. дар вақте ки талояҳо машғули ҷанг буданд, Золи зар ва ёронаш ба тахти холимондаи Эрон аз авлоди Фаридун шоҳ меҷустанд. саранҷом интихобашон ба Зави Таҳмосп қарор гирифт, ки насабаш дар пушти чаҳорум ба Фаридун мерасид. Зав пири 83 солае буд ва дар гӯшаи дур аз кашмакашиҳои замон зиндагӣ ба сар мебурд. ӯро оварда ба тахт нишонданд. пирамарди порсо ва беозор Зави Таҳмосп аз ҷангу ҷидол безор буд. сулҳ мехост ва то метавонист лашкарро аз разму набард боз медошт. дар замони подшоҳии Зави Таҳмосп қаҳтии азиме рӯй дод. зимистон камбарф омад ва баҳору тобистон як қатра борон наборид. хок ва гиёҳ хушк шуданд. нонро бо дирам баркашиданд. дар ҳамин вазъият ду лашкари гурснаву бемадор
бе он ки камтарин маҷоле ба ҷангидан дошта бошанд, 5 моҳ рӯй ба рӯи ҳамдигар истоданд. бештарини аспон ва шутуронро кушта хӯрданд. зи тангӣ чунон шуд ки чора намонд, зи лашкар ҳаме пуду пора намонд. сулҳ. аз лашкарҳо ғавғо бархост. мегуфтанд: худо ба мо қаҳр карда ин қаҳтиро ба мукофоти бадиҳоямон ба мо фиристод. ба ҷанг хотима доданро талаб мекарданд. сипоҳи Эрон назди шоҳ Зав намояндагони худро фиристода дархост карданд ки бо ҳар воситае ки бошад бо душман сулҳ бандад. вакилони шоҳ бо тӯйрониҳо дар музокира шуданд. музокираи сулҳ ба он қарор гирифт ки аз ҷайҳун он тараф то Чину Хутан мамолики Афросиёб аст ва Эрон ба он сарзаминҳо ҳеҷ тамаъ ва даъвое надорад. инчунин тӯйрониҳо низ ба ин тарафи ҷайҳун дасти таърруз дароз намекунанд. чун сулҳнома имзо шуд, сипоҳи тӯрон мамлакатро холӣ карда ба ватани худ рӯниҳод. Зав низ лашкарашро ба ҷониби Порс ақиб кашида буд, ки осмон ҳам гӯё аз қаҳр фаромаду ба замини ташна борони мӯл зиёд бисёр борони мӯл фиристод. гӯё аз файзи сулҳ буд ки ҷаҳон аз нав шукуфт. замин сабзи гулпӯш гашт. пур аз ғулғули раъд шуд кӯҳсор, замин шуд пур аз рангу бӯю нигор. ҷаҳон чун арӯсе расида ҷавон, пур аз чашмаю боғу оби равон. чу мардум надорад ниҳоди паланг, нагардад замона барӯ тору танг. қиссаи шоҳ Ковус ва ҷанги мозандарон. дарахти барӯманд чун шуд баланд, гарояд зи гардун барӯ баргазанд. шавад барг пажмурдаву бех суст, сараш сӯи пастӣ гирояд нахуст. чу аз ҷойгаҳ бугсилад пои хеш, ба шохи навоин диҳад ҷои хеш. марӯро супорад гулу баргу боғ, баҳоре ба кирдори равшанчароғ. агар шохи бад хезад аз бехи нек, ту бо бех тундӣ маёғоз лек. падар чун ба фарзанд монад ҷаҳон, кунад ошкоро барӯ барниҳон. гар ӯ бифканад фару номи падар, ту бегона хонаш махонаш писар. агар гум кунад роҳи омӯзгор, сазад кӯ ҷафо бинад аз рӯзгор. бо ҳамин панд фирдавсӣ қиссаи подшоҳии Кайковусро оғоз менамояд. васвасаи кишваркушоӣ. Кайковус баъд аз падараш Кайқубод ба тахт нишаст. ӯ марди худрай, худком ва тундмизоҷе буд. аз рӯзҳо як рӯз бар тахти булуринпоя нишаста дар гулшани зарнигор майи хушгувор мехӯрад ва ба надимону сарони лашкараш аз бешу кам сухан меронад. дар байни сухан ҳардам ба ганҷи фаровону сипоҳи гӯш ба фармонаш болида мегуфт: дар ҷаҳон бартар аз ман шоҳу зебандаи тахту тоҷ кист? надимону паҳлавонон аз ин худписандии шоҳи ҷавон дар тааҷҷуб монда хомӯш менишастанд. пардадори шоҳ омада хабар дод ки марде барбад ба даст омадааст. мегӯяд ки хушовоз ромишгаре ҳастам. шоҳро бигӯ, агар маро лоиқи бандагиаш бинад, қабулам фармояд. шоҳ фармуд, ромишгарро дароварда дар қатори созандаву сарояндагон нишонданд. ромишгар деве буд ҷодугар, аз мозандарон омада буд. барбаташро навохта бо овози баланди дилнавоз суруди мозандаронӣ оғоз кард ки мозандарон шаҳри мо ёд бод, ҳамеша барӯ бӯмаш обод бод. ки дар бӯстонаш ҳамеша гул аст, ба кӯҳ андарун лолаву сунбул аст. ҳаво хушгувору замин пурнигор, на сарду на гарму ҳамеша баҳор. навозанда булбул ба боғ андарун, гурозанда оҳу ба роғ андарун. гулоб аст гӯи ба ҷӯяш равон, ҳаме шод гардад ба бӯяш равон. саросар ҳама кишвар ороста, зи дебову динору аз хоста. бутони парастанда бо тоҷи зар, ҳама номдори зарин камар. касе кандар ин бӯми обод нест, ба ком аз дилу ҷони худ ёд нест. суруди ҷодугари хушовоз ба дили Ковус ҳаловат бахшид ва аммо таърифи хубиҳову неъматҳои мозандарон дар сари ӯ тоза андешае падид овард. ман бояд ба он сӯ лашкар кашаму он кишварро ба даст дарорам. кин буд андешаи ӯ. ба бузургон чунин гуфт: мо ҳама ба базму айш дил ниҳодаем. ҳол он ки марди далер агар коҳилию танпарварӣ пешаи худ созад, ҳеҷ аз осудан сер намешаваду шахсияташ паст, равонаш тира мегардад. охир ман ба бахту нажот аз ҷамшеду заҳоку қайқубод бешӣ дорам. пас бояд ҳунарам низ аз онҳо бештар бошад. маро лозим аст ки ба мозандарон лашкар бараму бо гурзи гарон он кишварро саросар бигирам. бузургон сухани ӯро шунида
ҳама зард гаштанду пурчин рӯй. Зеро Мозандарон кишвари девон буд ва пеш аз Ковус ҳеҷ як фикри ҷанги он девонро накарда буд. Аз ҳозирон ҳеҷ кас ёроии гардонидани сухани шоҳро надошт. ҳама андӯҳгин шуданд. паҳлавони сипоҳ Тӯс, Гударз, Кашвод, Гев, Хурод, Гургин, Баҳром гуфтанд: мо ҳама ба фармони туем, ҷуз ба фармони ту дар замин қадам намениҳем. даъват кардани паҳлавонон золи зарро. аммо баъд паҳлавонон дар ҷои дигар анҷуман сохта шоҳи худписанди камандешро маломат карданд ва гуфтанд: аз бахти бад ин чӣ балое буд, ки ба сари мо омад? агар шаҳриёр он чиро ки гуфт ба амал орад, Эронро табоҳ ва ҳамаи моро ҳалок мегардонад. мо бояд чорае созему ин балоро аз сари кишварамон дафъ кунем. сари паҳлавонон Тӯс гуфт: эй размдида диловарон, чора ин аст ки акнун якеро бар уштури таковор нишонему сӯи золи Дастон давонем. ӯро паём диҳем ки агар сар бар гил дорӣ, машӯй, гул ба даст дорӣ, мабӯй, ба зудии зуд биё, магар ки ӯ шоҳро панд дода аз нияти пурхатараш гардонад. таклифи Тӯс маъқул афтод. ҳамон рӯз якеро ба уштури раҳвор нишонда сӯи Нимрӯз давониданд. пайк ба Нимрӯз расида воқеаро ба золи зар баён кард ва аз номи паҳлавонон чунин гуфт: эй номвари вологавҳар, ба ин кор агар ту камар навандӣ, дар кишвари мо як тани зинда ва як марзи обод намемонад. шоҳро аҳриман аз роҳи рост берун кардааст. вай ганҷи беранҷро соҳиб шуда худро аз Ҷамшеду Кайқубод афзун медонад ва мехоҳад ба ҷанги Мозандарони девмакон биравад. золи Дастон ин хабарро шунида сахт ба худ печид ва гуфт: Ковус ҳанӯз гарму сарди ҷаҳонро наёзмудааст, сухани ҷаҳондидагонро намешунавад. ин шоҳи худкоми хомтамаъ ки аз андешаи теғаш шоҳони ҷаҳон меларзанд, аҷаб нест ки панди маро ҳам нагирад. аммо ман меравам ва аз панду насиҳат ҳар чӣ ҳаст ба ӯ мегӯяму диламро холӣ мекунам. дар ин гуна вазъу ҳол ба шоҳи ҷавон панд надодани маро на офаридгор хоҳад писандид ва на аз бузургони Эронзамин. агар панди маро пазирад, суди ӯст; напазирад, ихтиёраш. зол он рӯзу шаб пурандеша буд, то саҳар нахуфт. саҳар савор шуда ба роҳ афтод. бузургони Зобул ҳамроҳаш рафтанд. панди зол. чун ба назди шаҳри Тайсафун, пойтахти Эрон расиданд, сарону паҳлавонони сипоҳ аз шаҳр ду манзил пеш омада золи Дастонро истиқбол карданд. вай дар боргоҳ чунон ки расм буд, аввал шоҳро ситоиш кард ва сано хонду баъд дари суханҳои гуфтаниро боз намуда ба вай сангинӣ, бурдборӣ ва дурандеширо ки шоистаи шоҳон ва бузургон аст, талқин кард. гуфт: шунидам яке нав сухан бас гарон, ки шаҳр дорад оҳанги Мозандарон. сухан бишнаваи номвар шаҳрёр, бародӣ, родӣ, оли ҳиматӣ. бародӣ яке панди омӯзгор, ки родӣ сари хубию меҳтарист, зиродӣ фузунию ҳам беҳтарист. зи ту пештар подшаҳ буданд, марин роҳ ҳаргиз напаймуданд. або, або, бо, лашкари гашну гашт, анбӯҳ фаровон. або лашкари гашну гурзигарон накарданд оҳанги Мозандарон, ки он хонаи деви афсунгар аст, тилисм асту дар банди ҷоду дар аст. маронро ба шамшер натвон шикаст, ба ганҷу ба дониш наёяд ба даст. марон ганҷро ҳеҷ натвон кушод, мадеҳ марду ганҷу дирамро ба бод. ту аз хуни чандин сари номдор, зи баҳри фузунӣ дарахте макор, ки бори бадандеш нафрин бувад, на оини шоҳони пешин бувад. ҷавоби Кайковус. шоҳ ба зол чунин посух дод: аз панди ту бениёз нестам, вале мардиву ҳунару ганҷу сипоҳи ман аз Ҷамшеду Фаридун ё Манучеҳру Кайқубод, ки ёди Мозандарон накарданд, афзунтар аст. ё аз он девнажодон якеро зинда намегузорам, ё бар онҳо боҷу хироҷи гарон меандозам. ман аз афсуну ҷодуи онҳо наметарсам. албатта медонам ки дар роҳи ин мақсад басе ранҷ бояд кашид. лекин ҷаҳонофаринанда ёри ман аст, сари нарадевон шикори ман аст. Эронро ба ту ва писарат Рустам месупорам. ҳар ду то баргаштани ман нигаҳбони кишвар бошед. аммо агар шумо дар ҷанг ёри ман набошед, туро дар ин ҷо зиёд истодан ҳоҷат нест. метавонӣ баргардӣ.
зол донист ки ба ковус панду ҳикмат бесуд аст. ӯ маъюс шуд, гуфт: то он че аз ман шунидӣ ҳама аз дилсӯзӣ ва некхоҳӣ буд. одамӣ на маргро аз тани худ дур кардан метавонад ва на чашми замонаро ба сӯзан кӯр кардан. парҳез ҳам касро аз ниёзмандӣ намераҳонад. ва шоҳ низ аз ин се чиз озод нест. мабод ки баъд панди маро ба ёд ориву аз кардаи худ пушаймон шавӣ. золи дастон инро гуфта ба шоҳ сабук хайрбод карду аз боргоҳи ӯ ба дили ғамгин берун рафт. ӯ ба паҳлавонони сипоҳ панд ношунидану бар азми носазовори худ устувор будани шоҳро гуфта буд, ки онҳо низ ғамгин шуданд. гев барошуфту ба зол гуфт: пас аз кирдгори ҷаҳонофарин ба ту дорад умед эрон замин. кунун чораи мо ҳамин асту бас, ки ҷуз паҳлавон шоҳи мо нест кас. яъне шоҳи мо туӣ. ковусро мо дигар шоҳ намехоҳем. зол исьёни зидди ковусро нораво ва хатарнок дониста ба паҳлавонон насиҳат кард ки шумо гӯш доред фармони шоҳ. мапечед яктан аз ин размгоҳ. умедам чунон аст бар бениёз, ки бинам шуморо ҳама шодбоз. вай онҳоро як як оғӯш карда хайрбод гуфт ва савор шуда роҳи Систон пеш гирифт. сафари Мозандарон. ба пойтахт аз ҳар сӯ лашкар гирд омад. ковус лашкаркаширо ба Тӯс ва Гударз фармуд. дар бомдод шоҳ ва лашкар сӯи Мозандарон ҳаракат карданд. пас аз таи биёбону кӯҳсору дашту ҳомун ба кӯҳи Испирӯз расида дар пояи он қарор гирифтанд. наздики саҳар бонги таблу карнайҳо урдуро аз хоби роҳат бедор кард. шоҳ паҳлавон Гевро фармуд ки аз лашкар 2000 ҷанговарро ҷудо карда ба ҳуҷум барад. чунин гуфт бо Гев ковуси кай, ки букшой чанголу бугзор пай. бирав то дари шаҳри Мозандарон, ҳаме то ба шамшеру гурзи гарон. ҳар он кас ки бини зи пиру ҷавон, чунон кун ки ӯро набошад равон. дар ӯ ҳар чӣ обод бини бисӯз, шаб овар ҳамон ҷо ки бошӣ барӯз. Гев камари азму ҷазм баста дар сари 2000 гурздору теғзан сӯи шаҳри Мозандарон рӯ ниҳод. то дари маркази он кишвар ҳамаи марду зан, пиру ҷавон ва кӯдаконро аз дами теғ гузарониданд. шаҳрҳо ва деҳаҳоро ғорат карданд, оташ заданд. чун ба пойтахти кишвар расиданд, Гев шаҳре дид биҳишт барин. кӯю кӯчаҳо, гузарҳо пур аз мардумони хушсимо, зану духтарон ба чеҳра чун тобанда моҳ, бозору растаҳо пур аз молу матоъ ва дар ҳар як дӯкон сундуқҳои пур аз дуру гавҳар. дар гирди шаҳр гала гала аспони хушзод ва рама рама гӯсфандони фарбеҳ мечариданд. ковусро аз чӣ гунагии шаҳри Мозандарон огоҳӣ доданд. вай бо бақияи лашкараш омада кишварро беҳтар аз он дид ки ромишгари дев васф карда буд. ҳаме гуфт: хуррам зиёд зияд зиндагӣ кардан. ҳаме гуфт: хуррам зиёд, он ки гуфт ки Мозандаронро биҳишт аст ҷуфт. урдуи ковус шаҳрро як ҳафта ғорат кард. шоҳи Мозандарон бо дили пурдарду сари гарон Санча ном деверо ки дар хизматаш буд амр кард. назди деви сапед биштоб ва бигӯяш: ҷаҳонҷӯи ковусшоҳ аз Эрон сипоҳи гарон овард, ҳамаро ғорат кард, шаҳру меҳотро оташ зад. агар ту фарёдраси мо нашавӣ, дигар дар Мозандарон якеро зинда нахоҳӣ дид. Санча назди деви сапед рафт, ҳодисаро ба ӯ баён кард ва сухани шоҳи худро расонд. чунин посухаш дод деви сапед ки аз рӯзгорон машав ноумед. маяндеш аз шоҳи Эрон сипоҳ, гар омад або лашкари кинахоҳ. биёям кунун бо сипоҳи гарон, пайи ӯ бибурам зи Мозандарон. бигуфтину чун кӯҳ бар пой хост, сараш гашт бо чархи гардандарост. аз он сӯ ковус бо сипоҳаш дар дашт саропарда кашида буд. зибас хаймаву хиргаҳи сурху зард ҳамаи чашми бинандаро хира кард. чу бар хаймаҳо тофти офтоб, шуди рӯи кишвар чу дарёи об. зи аспону мардони ороста, замин чун биҳишти пур аз хоста. даруни саропарда тахти булур, ту гуфтӣ ҳаме тобад аз чарх ҳур. ҳур офтоб. нишаста бар он тахт ковусшоҳ, ба сар барниҳода каёни кулоҳ. бузургони лашкар нишаста ба ҷой, ки буданд бар неку бад раҳнамой. чунин гуфт ковус бо меҳтарон, кей сарфарозону кундоварон.
кундовар, ҷанговар. шумо як ба як некхоҳӣ манед, бар оини фармону роҳи манед. кунун шоҳи мозандаронро ба даст, биёрам, барорам ба девон шикаст. чу фардо барояд хур аз ховарон, хур, хуршед. бароем яксар ба мозандарон, на шоҳаш бимонему на лашкараш, бигирем то сарбасар кишвараш. бикӯбем саршон ба нали сутур, сутур асп. ба девон намоем як даст зур. ҳама марзро зери пой оварем, муроди дили худ ба ҷой оварем. сарони лашкар ба шоҳ таъзим карданд ва гуфтанд: мо ҳама парвардаи ганҷи шоҳ ҳастем, аз ӯ ҷонамонро дариғ намедорем ва меҷангем. аммо кошки деви сапед ба ҷанг наояд ва сари девони мозандарон аст. агар вай ба корзор наёяд, мо димор аз ҷони девони дигар мебарорем. ҳалокати лашкари шоҳ, гирифторӣ ва асирӣ. он рӯз то шаб шоҳ ва аркони давлаташ саргарми ҳамин нав гуфтугӯ буданд. ковуси ҷангҷӯ ҳай лоф мезаду дар сари пурбодаш савдои хом мепухт. шаб ногаҳон абре падид омаду ҷаҳонро чун рӯи зангӣ сиёҳ гардонид. тунд боде бархост, бисёр сахт ва шадид, ки одамро ба одам мезад ва чодарҳоро кандаю печонда мебурд. лашкар дар дашт парешон ва як қисми он ҳалок гардид. чашми ковус ва лашкариён дар зулмоти шаб ҳеҷ чизро намедид. дар байни тундбод чун кӯрон дастҳоро ба пеш ёзонда саргардон ва афтону хезон мегаштанду ба ҳамдигар дака мехӯрданд. шаб гузашту саҳар шуд, лекин эрониён ҳамоно чизеро намедиданд. донистанд ки кӯр шуданд. ҳама асир афтода буданд. ганҷи шоҳ ва бору бунаи сипоҳ ба тороҷ рафта буд. ковуси кӯр мегирист. паҳлавононашро ном ба ном фарёд карда мадад металабид, лекин аз ҳеҷ тарафе мадад намерасид. бо ҳасрату надомат мегуфт: панди марди бедордил беҳ аз ганҷ аст. дареғо ки панди золи ҷаҳондидаро гӯш накардам ва ба ин вартаи бало афтодам. ӯ ва бозмондаи лашкараш як ҳафта дар дашт ба ҳамин ҳол буданд. рӯзи ҳаштум овози ғуронеро шуниданд, ки ба ковус мегуфт: эй шоҳи хомтамаъ, чаро худатро аз ҳама бартар донистӣ? ба ганҷу сипоҳат мағрур шудӣ, мулки дигаронро тамаъ кардӣ, ба ҷанги ноҳақ омадӣ ва мозандаронро тохтӣ, бисёр мардумонашро асир кардӣ ва куштӣ. надонистӣ ки аз ту зӯртаре ҳаст, деви сапед ҳаст, ки агар хоҳад осмонро аз ситора холӣ мекунад. инак акнун сазои бадкирдориятро ёфтӣ, ҷазоятро бикаш. ин гӯянда деви сапед буд. суханашро давом дод: агар панди омӯзгорам гаршосп намебуд, аз лашкарат якеро зинда намегузоштам ва кишваратро саросар ба ҳам мезадам. бо гаршосп шоҳ паймон карда будам, ки ба эронзамин наметозам, вагарна имрӯз дар кишвари шумо растохез қиёмат, дар кишвари шумо растохезе барпо мекардам. ман шуморо ба ранҷу ғам медорам, то ки бо аҷали худатон бимиред. деви сапед аз лашкари худ 12,000 нарадеви ханҷаргузорро ба эрониён нигаҳбон кард. ҳамаи сарони сипоҳро пой дар банд андохт. ба асирон каме хӯроки ҷонсипӯз аз мурдан нигаҳдоранда дод. ба асирон каме хӯроки ҷонсипӯз дод, ки ӯро рӯзе ба рӯз гузаронанду аз гуруснагӣ намиранд. сипас ба бошишгоҳи кӯҳии худ баргашт. пайғом ба зол ва рустам. як нафар сарбоз аз шоҳу аз лашкар ҷудо монда буд. шоҳро ҷуст ва ҷои ӯро наёфта ба наздаш омад. ковус ӯро зуд ба зобул назди золи зар равон кард ва фармуд, ки ба вай аз аҳвол хабар бараду аз номи шоҳ чунин гӯяд: кунун чашм тира шуду хира бахт, нагунсор гашта сари тоҷу тахт. чунин хаста дар ҷанги аҳриманам, ҳаме бугсилонад равон аз танам. чу аз пандаҳои ту ёд оядам, ҳаме аз ҷигар сард бод оядам. агар ту ба ин кор миён набандиву омада маро аз ҷанги девон нараҳонӣ, ман ба хорӣ ҳалок мешавам. сарбоз чун мурғи парон сӯи зобулистон шитофт ва бо зудӣ назди золи дастон ҳозир шуд. ӯро аз фоҷиаи шоҳу лашкараш огоҳ кард. зол аз аламу андӯҳ ҷома бардан дарид ва аммо ин хабари шумро аз дӯсту душман пинҳон дошт. бо дили равшани худ оқибати бадии фоҷиаро диду рустамро ба наздаш хонда ба ӯ чунин гуфт: эй фарзанд, ману ту аз ин пас бояд хӯру хобро фаромӯш кунем. шоҳи эрон дар дами аждаҳо ва эрониён дар гирдбоди балоянд. акнун ту бабри баёнатро бипӯш, рахшро зин кун
ба теғи кин бардору ба мадади шоҳ биштоб. туро парвардигор аз баҳри ҳамин гуна рӯзҳо парварид. соли ман аз 200 гузашт. акнун ин корҳо туро мезебад. ту шоҳро аз бало раҳонида номи баланд меёбӣ. охир ҳар он тан ки чашмаш синони ту дид, ки гӯяд казон пас равонш орамид. агар ҷанги деве кунӣ чун шавад, аз овози ту кӯҳ ҳомун шавад. набояд ки аржангу деви сапед ба ҷон аз ту доранд ҳаргиз умед. пас аз рафтанат ном монад ба ҷой, ба мозандарон пӯю эдар мапой. ки равшан кунӣ номи соми савор, ба гетӣ набуда чуну номдор. аз ин зистан гар барори ту ном, пароканда гардад зи номи ту ком. вазон пас бигардад ҷаҳон роми ту, биларзанд девон ҳам аз номи ту. рустам ба мадиди ковус меравад. таҳамтан гуфт: хуб падар, лекин роҳ бисёр дароз аст. ковус ин роҳро то мозандарон ба 6 моҳ тай кард, то ман ба он ҷо мерасам ки ковус ва эрониён ҳалок мешаванд. зол гуфт: аз ин ҷо то мозандарон 2 роҳ аст, ҳар ду пуранҷу хатар. яке он ки ковус рафт, дигар ба 2 ҳафта тай мешавад. аммо ин роҳ пур аз тирагиҳост ва дар вай шерону девон бисёранд. бо вуҷуди ин ту бо ҳамин роҳи кӯтоҳ бирав, ки ҷаҳонофарин ёри туст. ба пои рахши Фаррух ин роҳро агарчи бо ранҷу машаққат ҳам бошад месипарад. ман шабҳо то саҳар ба яздони пок намоз мегузорам, то магар туро боз ба саломат бубинам. аммо агар яздони пок ба дасти девон ҷони туро бигирад, ин аз қисмат хоҳад буд ва қисматро касе дигаргун карда наметавонад. одамӣ раванда аст. вақту соаташ ки расид, агарчи ҳама мардум гӯянд нарав, меравад. оё Рустам сухани падари ҷаҳондидаашро гардонида метавонист? на. ӯ гуфт: эй падари хиратмандам, агарчи одамӣ набояд ба пои худ ба оташ дарояд ва кас то аз ҷони худ сер нашуда бошад пеши шери даранда намеравад, лекин ман аз фармони ту сар наметобам, меравам. кунун ман камарбаставу рафтагир, нахоҳам ҷуз аз додгар дастгир. тану ҷон фитои сипаҳ буд кунам, тилисми тани ҷодувон бишканам. ҳар он кас ки зинда аст аз эрониён, биёрам бибандам камар бар миён. на аржанг монам, на деви сапед, на санча, на пӯлоди ғандӣ, на бед. аржанг, деви сапед, санча, пӯлоди ғандӣ, бед. номҳои девони калони мозандарон. пагоҳи дигар офтоби ҷаҳонтоб сар бароварда буд ки Рустам бабри баёнашро пӯшида бардаму пуразм бар пушти рахш барнишаст. модараш Рудоба гирёну синадоғ бо ӯ видо кард. писари ҷаҳонпаҳлавонам, барои дури пурхатар меравӣ, маро дар ғами худ менишонӣ. эй модари меҳрубонам, гуфт Рустам, ман ин роҳро на ба майли худ пеш гирифтам, балки аз тақдир. насиби ман ҳамин будааст. ту ҷону тани маро ба яздон супору осуда бош. падару модар, ёру дӯст, сипоҳ як ду манзил ҳамроҳаш рафта ӯро гуселониданд.